Аввало, ассалому алайкум, шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, тамоми қишри ҷомеаи шаҳрвандӣ, муҳоҷирон, мухолифон, аз мансабдори оддӣ то мансабдори баландпояи озодихоҳ. Имрӯза мавзӯи мо рӯзи истиқлолият ва демократия. Баъд уҷа монда, ки мо стоп геноцид, таъқиб, саркӯб озодандешон, равшанфикрон, мардуми тоҷик. Сурата агар аҳамият дода бошем, дар расм мо мондагием расми Эмомалӣ Раҳмон ва код рақамҳои шикор. А дар поёни ҳамин запись медароем, описание видео ба 13-та факт мондагӣ мо, ҳамун системаҳои байналмилалӣ, Human Rights Watch, Amnesty International, Созмони Милали Муттаҳид, Амрикои Конгрессаш, Европарламент, бисёр организатсияҳои байналмилалӣ ва журналистҳои байналмилалӣ. Мо 13-таша мондем, ки ҳама фактҳо ана ҳамон рақамҳо ба туғрӣ мегирад, яъне ки ҳамон рақамҳо чӣ хеле ки ман ҳозир шумо мегӯям, день рождения, рӯзи зодрӯзи Эмомалӣ Раҳмона ҳисоб мекунем панҷум. Ман ҳозир бо факт оиди худам ман ворид шуда, ино ҳамон корҳое кардам, ман ҳуҷҷатҳоям пешниҳод мекунам. Ҳамон ба ино ҳамон агар 5-уми ноябр бошад, день рождения 1952 бошад, дигар 5-ами 11 шаш мешавад, яъне 16 мешавад, яъне 16-уми сессия ҳамунҷа сар шуд, ҳамун қатлу куштор, ҳамун 12-уми феврал. Баъд агар 1952 ҷамъ кунем, 17 мешавад. Як ҷамъи нӯ ҷамъи панҷ ҷамъи ду 17 мешавад. Ҳабдаю чия ҷамъ кунем, 16-я, 33 мешавад. Се ҷамъи се шиш. Асосан шиш фигурае, ки шикор, анами кодо 16, 17, анам хел рақамҳо ҳаст. Ё ани Рустама мегирем. Рустам 19-уми декабри 1987, 19 фигурировать мекунад шикор ба, тӯҳмат ба, қатл ба, анамо мондагӣ мон поён ба. Баъд сообществои каналон ба полный таҳлил карда баромадаги вай Гугл ба ҳай ҷинояти ино геноцидошон. Барои ҳамун анамунҷа ки мебинем, 19 день рождения ш ка чӣ кор мекунад: депортатсия, репрессия, тӯҳмат, қатл, куштор, ҳама чӣ. Ё 11, анамун 11-ам ҳамахе фигура иҷро мекунад. Рақами 12, 12, яъне як ҷамъи ду се, сеюм регион, рақамҳои автомашина ва сеюм ҳаст ку, ана ҳамун ба воситаи ҳамуно шикора мекунад. 1987 мегирӣ, ахираша мегирем, барои ки 19 бо день рождения ш ку дута 19 дорад. День рождения шу ҳашу ҳафта мегирӣ, 15 мешавад. Рақами 15 ин одамое ки ҳамино ба кор мекунад. 15, фаҳмидам, барномарезӣ мекунад, мекашанд нақшаҳоя. Вақте ки шиш шуд, Эмомали Раҳмон мебиёд ку, якум шиш, 33 шуд, шиш шуд. Ана ин дуюм шиш ахири зодрӯзи кӣ мебиёд? Рустами Эмомалӣ. 87 ҷамъ мекунем, 15 мешавад. Як ҷамъи панҷ шиш. Фаҳмидена? Дуюм шаш шуд, фаҳмидем? Дуюм шаш. Анакун сеюм шаш мемирем. 3-юми январи 1978, Озода Раҳмон. Фаҳмида? Се, яъне ки Озода Раҳмона ино Озода Раҳмон се, ҳамун сеюм региона мефаҳмонад. Як, короче, духтари якум одама фарзандаш боя мефаҳмонад, супориши ҳамун мешавад. Ахираша мегиред, 19, короче, барои сари қудрат ба овардани Рустам мешавад. День рождения Рустам ку 1978, ани вай 87. Барои ҳамин анаминҷа ба уҷа анамихе функсия кор мекунад. 19, яъне ки 78, ҳафту ҳашт 15 бо, фаҳмиден? Се, як ҷамъи панҷ шаш, сета шаш. Далери Эмомалӣ ҳамая мегирем, сета шаш шуд. Се кас қарор қабул мекунад, се кас даст мебардорад. Фаҳмидем? Вақте ки қарор қабул мекунанд барои зиндон кардан, қатл кардан, тӯҳмат кардан, бозӣ кардан, ҳар як тӯҳмате ки ҳатто берин ба мекунанд, ҳам барномаҳое ки сохтагӣ ҳастанд, ҳамино вай ба хизмат мекунад. Таърихи рӯзша бинед, асосан таърихи рӯз, день рождения кати кор кунем. Сета день рождения зиёд не, анамин таърихи рӯзи, анамин тамоми ҳамино кати кор мекунем. Берин ба одамои будуш. Ана ҳамун таъриху рӯз ки шуд ҳисоботон, ана ҳамун ҳисобое ки рақамҳо ҳаст, ҳама хел шуд, фаҳмем, ки ино бозӣ кард, барои установление бозӣ кард. Фаҳмиде? Барои ана ҳамун шумо ина донем. Ман шумо ба факт, рақамҳоям нишон метиҳам, ки код, ин коди геноцид, коди геноцид, коди репрессия тамоми дунё медонад. Поёни ҳамиба медроем, 13-та чӣ мондагӣ, мо линк мондагӣ, мо ҳамкорӣ дорем қати ҳамаш. Ман ё бояд афтида нашуда кор буд. Ман ами ҳозир ҳуҷҷатҳое, агар мана худама гирим, агар ман ҳуҷҷати худам кати шумо ба нишон метиҳам, ҳуҷҷатҳои мана ҳозир ман мемонам, сурх кардаги, код геноцид, таърихҳоша мебинем. Фаҳмидем? Таърихҳои анамун ҳуҷҷата мебинем. Агар аҳамият дода бошем, дидем, сурх карагӣ, сурх карагӣ, ҳамун ҳуҷҷатҳое, ки аз соли 2008 ҳамаша инҷа. Фақат ман последний ша гирифтам. Ҳамун ҳуҷҷатҳое, ки поёни запись медароен, оно қисми якайку, қисми як, стоп геноцид, анамун чи навистагӣ, мо геноцид, анамун ба дароем, бо ман нишон додагӣ. Хел ҳуҷҷатам бошад, агар гирем, инами ҳуҷҷат анамҷа ба рақам ҳаст. Фаҳмидем? Рақами ҳамин, например, айку, инами хел ҳуҷҷат. Фаҳмидем, на сурати ман ҳамин ҳуҷҷат, например, ина т Тоҷикистон, яъне заказчик Тоҷикистон. Фаҳмиде, на? 11 0 23 49 49 4 мешавад. 11 ҷами панҷ, дую, се, панҷ мешавад. Гирем, агар 16 мешавад. Дидестем, 16 ҷами чор мешавад 20, 20 ҷами нӯ, 29, 29 ҷами чор. Инами ҳуҷҷатам ман нишон додистам. Фаҳмида, чӣ хел заказ мекунанд, чӣ хел кор мекунанд. А чор 29 ҷамъи 4 33. Коди ки 33 буд? Коди Эмомалӣ Раҳмон. Фаҳмидед? Ҳамаи ҳуҷҷатҳои ман намихе заказ меистад. Заказ. Яъне заказ мекунанд. Ин агар Умарали қуввата гирем, агар 3 марти 2015 буд, ҳисоб мекунем 3 ҷамъи 5 март буд. 5 март бошад, агар 8 мешад инҷа, ақиб 8 мешад. 2015 ҳам 2 ҷамъи 1 3, 3 ҷамъи 5 8. 8 8 16. Фаҳмидед? Ана хеле кор мекунад системашон. 16 19 репрессионный код. Фаҳмидед? Шикор мекунанд, ягон ҷо даъват мекунанд, мерим, меафтем, уҷа договор шудагӣ ҳамаш. Фаҳмидед? Просто ин давлатҳо ки ҳушёр ҳаст, ҳама хел мондагӣ ки пага коди ҳаминое барои ошкор кардан буд. Ҳаминое дунё ба исбот кардан буд ки ана ҳамино код репресс, барои он ки ино команда дорад. Хориҷа ҳам командаҳое ҳай ки ҳамино ки ҳамкорӣ мекунанд. Фаҳмидем? Берун ба мухолифо ҳай, лидерҳои мухолиф ҳай ки ҳамино ки ҳамкорӣ мекунанд. Мефаҳмед шумо? Геноцид ба қӯш. Барои ҳамон ҳама ана ҳамина барои афтон анамуҷа ба фуромадан ино беҳад ҳушёр, уже 33 солда таҷриби хуб гирифтагӣ, ҳама ана ҳаминое шитоби мо кардан, ман ҳама ҳамино ҳуҷҷат ҳаст. Зиёда аз 1500 ҳуҷҷат дорем, ҳамаш аз Олмон буромадагӣ. Агар Олмон чизе карданӣ шавад, агар аз Олмон буровардагӣ вай ҳуҷҷатҳоя. Амрико дигар давлатҳо мо равон кардагӣ ки ҳамон организатсияи даркорӣ нигоҳ доранд ки ку чӣ кор мекунанд. Дальшаша ҳозир мисол Олмонро мебинем. Агар ситуатсия мана гӯем тавон, агар ситуатсия ман намехел, адвокато кор карост, дигаро кор карост. Фаҳмидем? Ана ҳамон ба асосан ана ҳамин кати кор кунем. Имрӯз рӯзи истиқлолият ай, мо истиқлолият ба нарасем. Истиқлолият да, истиқлолият ҳамон он нафарое, ҳамон одамое ки истиқлолият мехост, барои чӣ ман барнома каросям? Ҳамон одамое ки истиқлолият мехост, ҳамаша куштанд. Ана мехе роҳ қатӣ. Аҳмон соли 90 гирем, анамин код рақама то ҳозира гирем. Гугл ба ҳаст, ман намегӯям ина. Ман 13 таша поёни анин видео бимондагӣ. Барои ҳамин як кас ворид шуд, ман бояд амот қатӣ суҳбат кунам. Ино саволо доранд. Алло, салом алейкум. Тоҷикистон. Салом алейкум. На овоз омад. Иззатулло, шумо нас, овоз нас, суҳбат рафта истодааст. Бош, шукрона. Шумо сӯз ҳастед? Оиди ба ҳолатҳое ки зиёда аз 2 моҳ нисбати шумо рӯй дода истодааст, Эмомалӣ Раҳмон, оила ва клан ки бо мақсади шуморо бар хилофи қонунҳои байналмилалӣ бо мақсади истирод, экстрадитсия рабудан бо тариқи харидани кормандони хадамоти муҳоҷирони Олмон чӣ ҳодиса шуда истодааст нисбати шумо, мо таҳлил пурратар мефаҳмондид. Аввали барнома ба ҳозир ман ҳуҷҷатҳое мондам, як бор дига мемонам, шумо бинед, баъд ман шумо мефаҳмонам коротко. Ҳамон ҳуҷҷатҳои ҳозир дидид, ҳозир ман шумо ана ихе мекунам хушрӯтар, чтобы шумо ба ман фаҳмонам ҳисобот. Он чизе ки ман шумо ба шумо доритон бисёр ҳуҷҷатҳою бо ана хелеш ба хушрӯтар метовад. Ана ин вариант ба рӯзи 16-ум инами ҳуҷҷат мана 16 дидем, 16.08.2024, яъне ки ино обосновать мекунад, ки миграционная служба ки гӯё ки дута сабаба обосновать мекунад. Женевс конвенсия намеафтад вай сабаб. Яке оилавӣ сабаби ҷудо шудан напурсид, сабаби ҷудо. Вай гуфт, ки оиладор ҳастӣ ё не, савол буд. Ман оиладор нестам. Агар мепурсид, факто буд, ман дорам. Вай напурсид, барои он напурсид, ки заказ шудаги. Ҳозир ман мефаҳмам. Баъд дуюм факташ ҳамин буд, ки гӯё ки ва ё ҳуҷҷатҳои мана полный ино тамоман сиёҳ кардаги, янамо ҳамаша навис навис кара, ҳама қасод ҳамунҷо ба, короче, кӯча таваллуд шуди, ки ҷо бисёр хатогиҳошон буд он вақте ки янамон ина инҷа ба ҳаст хатогиҳошон. Ман ҳамеша ислоҳ карди, вақте ки забона ёд гирифтам, он соло забона ман намедонистам. Баъд напурсид, ки куҷо таваллуд шудӣ, гуфт. Ман гуфтам, ҳамун ҷо гуфтам. Гуфт, ки куҷо калон шудӣ, хонди, ман мефаҳмондам, ҳуҷҷат буд, ҳамаш дорад. Ако асос кардан ҳамин, агар таърихе мегирем, 16, яъне коди Эмомали Раҳмон 08.24.2024 ҳисоб кунем, агар 16 ҷамъи 8 мешад, короче, 24, 24 ҷамъи 8 мешад 32. Ё агар ҳафта гирем, агар як ҷамъи шаш ҳафт, ҳафт ҷамъи ҳашт 15, 15 ҷамъи ҳашт мешад 23, панҷ. Яъне коди Эмомалиро панҷуми ноябр день рождения ш, фаҳмиде на? Якум коғаз, яъне миграционная служба отказ доднаш панҷум, яъне ки подарка. Ин акун якта. Дуюм мегирем, ҳамин ба сопроводительный письмо мекунад. Ҳамино сопроводительный письмо, инои ҳамеша мо фирсондагим ва кор кардаги одамо сопроводительный письмо мекунанд. Нигоҳ кунед, сопроводительный письмо уже 19 таърихаш дидосед, 19, день рождения Рустам, фаҳмидед? Сопроводительный письмо ба 19 мекунанд, ки яъне ки команди Рустам уже кор мекунад. Эмомали Раҳмон телефон мекунад мақомо, ҳамун власти ҳамин давлата, мегӯяд, шумо ҳамихе кунтон, ин ҳамин штате ки ман зиндагӣ мекунам, ҳамун ду оила ҳаст, ки ҳамоно ба хизмат мекунад, ҳамоно функсияша бояд иҷро карданаш дакор, дарше ҳамон адвоката хариданаш дакор, дига дига одамои харида, ба воситаи ҳамоно дига корро карданаш дакор. Команди Рустам кор мекунад дальше, фаҳмиде на? Через штат, инами шаҳр кор мекунад. Ҳама 19 коди уже Рустам, уже вай он тарафша ҳал кард, системи Рустам бояд кор мекард дальше ш. Ба рӯзи шашум бояд ман ҳуҷҷата алиш мекардам. Шумо агар дар хотиртон бошед, шашум ҳисоб мекунем, ина 6 сентябр, фаҳмидед? Ҳуҷҷата бояд иваз кунӣ мерафтам, як сол 7 моҳ ҳам хел медодам. Вақте ки ман мерам, агар шаша ҳисоб кунем, 6 сентябри 2024 ҳисоб мекунем, термин назначить кардем Ausländer ҳам миграционный служба ҳамҷа, шаш ҷами нӯ 15 мешавад, 15 ҷами ҳашт бо 2024 мегирем, бо панҷ, яъне день рождения Эмомалӣ ба тӯҳфа буд, фаҳмидед? Подарка мекардам. Но инҷа ба бо дигар одамоям кор мекунад, ҳуҷҷатҳо ҳамаш берун ба буромадагӣ, ҳама коди иное медонем. Бо бисёр одамои мо фаҳмидем, бисёр одамоям ки кӯш буданд дар хориҷа, ҳамин кор ба ин кор зиёда аз 4, 5, 6 моҳ давом кардагӣ. Нақша кашидани ино ҳамаша мо ёфтагӣ, ҳама цепочка кушода шудагӣ, ҳамаш гагабиам уже кор карост ин факто. Барои ҳамон баъд ино ҳозир ягон чи наёфт, гуфт, ки гӯё ки ту Дублин дорӣ. Но ман ҳуҷҷатҳоам мондагӣ, Дублин надоштам. Ман аризам мондагӣ 2018, вақте ки ман инҷо омадам, ман Швейтсария нисбати ман Дублин принимать кардам. 21 моҳ, 21 моҳ гузашт. Ино ҳуҷҷаташа мондам, ки ино даъват ки мо Дублина снимать кардем, гуфтанд. Баъд рассмотрен, баъд дида баромадан ариза. Ин чиз баҳона намешавад. Баъд ҳамахе ҳозир баҳона карданд. Но рӯзи 19-ум бо гашта, 19-ум бо ҳозир бо ина нашкати уже 19-ум бо ина 19 кати термин мондагӣ, 19 ба биё, 19 сентябр. Фаҳмидестем, ки код геноцида рафтост ҳама ҷо. Но ҳамаи ҳамин берин буромадагӣ, ҳамаи ин ҳуҷҷатҳо, зиёда аз 1500 лист, муддати 7 сол дар тамоми, асосан ҳамун системаи суди байналмилалӣ, на балки Гага, Ню-Йорк дам ҳаст, унҷа дам кор карост, ки одамо ҳама каса кор карост, ки киҳо кӯш ҳамин геноцид ба киҳо кӯш, кто ҳам киҳо замешен берин. Ба бисёри ино фикр рафт, ки ин давлатҳои Аврупо чӣ ранги Русия аст, фаҳмидем? Я ранги Русия ҳаст, ки ҳар коре ки хоҳанд, агар мекунанд, фаҳмидем? Ҳар чизе ки не, ино барои чӣ рақамҳоя мондагӣ, ино установить мекунад. Ҳамин ҳам моҳома метиҳад маълумота, ки анам ино ҳай пушташ бигуфта, ҳам чӣ мекунад. Ино ҷиноят содир, ҷинояти байналмилали касе содир карда нест. Данный время ситуация суд ба ман додагӣ ҳамун ду факте, ки оварда буд, ду факт ба ман, 21 факт ва 93 факти юридикӣ пешниҳод кардем. Дута факте, ки гуфтам, ку оиладорию куҷо таваллуд шудану ҳар чи навистагӣ буданд, вай отпадать шуд. Банк отказ кард аввай доводаш, миграционный служба отказ кард аввай доводаш. Айни ҳол гирифтан кори кӯҳна ҳайку Дублин гуфта навистанд. Но ҳозир инаш биям, 23, 48 факти ҳуҷҷатӣ, ки Дублин 10 нест, нисбати ман татбиқ намешавад, ҳамаша пешниҳод кардем судба. Суд қарор қабул мекунам, мо судба бовар дорем. Ҳамин процедура рафтост. Но асосан Эмомалӣ Раҳмон подарка буд, подарка карданошон дар кор буд, фаҳмидем? Подаркае, ки барои аммо ден истиқлолияташ бас 33 солагиш ба асосан кодои 33 рафтосту. Анамин ба кор карданд, бисёр одамо кор кард, инҷа одамои иноям кор кард. Но якта чиз, ки намешавад, он чизе, ки ман шуморо мегӯм, ҳар касе ки ҳаст, бояд дони, ки намешавад ин корҳое кард, фаҳмидем? Ин корҳое барои ҳамун накунем. Кадомат ки тоҷик ҳаст, ман шуморо гуфтам, ҳар якта фикре, ки калатона мебиёд, ман медонам. Рафта Эмомале пурсем, ки аз куҷо медонад вай, шумо фаҳмонад. Амона худотон оварда монда будтон, ку таваллуд шуда буд, ёфтанд, фаҳмонданд. Барои ҳамон накун. Оби мехӯрдагӣ номи ман аст, нони мехӯрдагӣ ба номи ман аст. Китобое хонитон, учёныйҳои пешаш баравитон, политический институтое, ки анамин давлатҳо мегардтон, равитон, исследовательский политический институтоя гӯетон, ки оё бар зидди таваллуд шудагӣ шоҳ рафта метавонам ё не? Гӯ, савол те. Фарзандата тарбия кунӣ, Рустам, ту биям мегӯям, ки фарзанда тарбия кун, Анӯшервона, намедонам, Озодаям, Исмоиланам, ҳамаша фирсон ку, мебиёд. Ина Литва ба фирсонтон, киллер мурд, намедонам, Олмон ба фирсонтон, 19 километр амама задан бом, инишам мурд. Ин коғазотон намешавад, мебиёитон. Ман ягон кор кардаги нестам, ягон касбо, ман ягон касбо ягон кор кардам, шумо каростонам. Но шумо миллати ман ҳастам, ман дига хе қарор қабул мекунам. Шумо якта одамое, ки роҳбари клан ҳастон, якта чиза фаҳмитон: фарқияти инсони оддӣ аз инсоне, ки роҳбар ҳастӣ, дар он ки инсони роҳбар будагӣ, ҳар касе, ки мисол роҳбари мухолиф аст, Эмомалӣ Раҳмон аст, дига дига одамо ҳаст, мисол депутатҳо ҳаст, судяҳо, одамое, ки ҳамун мисол вазир ҳаст, вай худо вай ҳамун чӣ дорад, ҳамун чӣ гӯям, качество дорад, ки вақте ки асосан роҳбари давлати тамоми дунё вақте ки қарор қабул мекунад, чӣ ба ҳукми қатла, мисол, як давлата роҳбараш мебурорад, бо худаш отказ мекунад ё киноҳо биамон, барои он ки вай дига хе кор мекунад. Шумо наме худо боварӣ доритон, анамихе кор мекунад. Эмомали Раҳмонов равитон, пурситон, мефаҳмонам. Мо бадӣ надорем ягон кас, но накунем. Но просто ки ана ҳамиқа одам ҳозир берин ба будаги, одамое, ки ҳамин кор ба замешен, ҳама ино фиксировать карда муддати анамиқа вақт. Ман гуфтосиам, ман ё намедонам, 2 сол хизмат кардаги, студент шудаги, ҳамун казарма, кабинет, ҳамунҷо хо рафта, ман казармао зинда карда одат кардаги. Ман чӣ намешавам? Ман гуфтосиам, ку ман чӣ, ман здоровый образ жизнь мебарам, машқ мекунам, мехонам, дига чӣ, кором қатия. Лекин шумо меафтитон, мефаҳмед? Шумо ақл надоритон. Савод нест. Барои ду танга пул медонӣ, ки геноцида. Ман ин поини анамин видео ба ман линки анамун қонунҳои байналмилалӣ мондагӣ, гиртон, геноцида мондагӣ. Ман якум хон. Оё геноцид фарзанди шумо татбиқ ҷавобгарӣ ба намекушам, фарзандта мекушам. Шаҳрванди анамин давлата гирифта бошӣ, ки аннулировать мекунам, шӯхӣ нафаҳм. Зан гирифта бошӣ, ки ёрдамат намекунад, чӯ кара бошӣ, ки ёрдамат намекунад. Фаҳмидӣ? Ва ин коре ки кори шӯхӣ нест, ин бозӣ. Барои он ки ман барои шуморо фаҳмидан, ҳамата, чӣ даруну чӣ берин, ман анами майдон буромадагӣ. Шумо мардумро қатл накаран дар кор барои мансаб, барои вазифа, барои ягон чи гӯш накард. Бояд татбиқ, бояд гӯш кард, ёд гирем. Роҳбарои клан, роҳбарои ҳизб, ҳаракат, гурӯҳ, чи аз Эмомалӣ то поёнаш сар кард, гӯш кун, ёдгир. Гӯш кардани мардума, дарди мардума шунидане ёдгир. Фаҳмидӣ? Ана ин аст. Шояд шумо правильно фаҳмонам. Фаҳмидид, чӣ гап рафтост? Ҳозир ман овози шумо пуштагӣ. Шумо фаҳмидид? Алё, фаҳмидем. Мо аз рӯи тамоми ҳуҷҷатҳои кейси паноҳандагии шумо, ки АМОД қабул карда будем, таҳлили кормандони АМОД. Шумо ба тамоми ҳуҷҷатҳо ҳаст, ҳам Тоҷикистон ба ҳам тамоми ҳуҷҷатҳои ман ҳаст. Аммо ман ягон кас ягон чизи ҳуҷҷате ба ҷое надорам. Ман гуфтагӣ ҳам, ман ҳуҷҷате ба ҷое надорам. Ман дар ҳақиқат тамоми консепсияи анамун международный законро меафтам, резолюсияи ҳамин ООН оид ба паноҳанда меафтам. Ҳамаша ман шумо равон кардаги. Куҷош нофаҳмо шумо? Так, аз рӯи таҳлили кормандони АМОД нишон дод, ки дар ҳамаи ҳуҷҷатҳо код, рақам, рақамҳои махфӣ, геноцид, репрессия, таъқиду туҳмат, саркӯбу қатли равшанфикрон, озодихоҳон, интеллигенсия, ки муддати 33 сол рафта истодааст. Шумо чӣ гуфтанӣ ҳастед? Манам ҳуҷҷатҳои манам яке аз далел онлайн режим ба ман мондагӣ. Ҳуҷҷатҳома дар тамоми дунё мебинам ая, ҳамаш ҳамун ҷудо карда шудагӣ. На балки дасти шумо ба ҳаст, волонтёрои Созмони Милали Муттаҳид баҳай, волонтёрои Салиби Сурх, Красный Крест баҳай, волонтёрои Human Rights Watch баҳай, волонтёрои Amnesty International баҳай, волонтёрои Центр геноцид баҳай, тамоми ҷо ба журналистои собиқ, ҳама баҳай. Вай ҳуҷҷат тамоми дунё ман роҳӣ кардагӣ. Як моҳ ба зиёда аз ман 40, 45 инам хел электронный письмоҳои мо мекунем, меравад тамоми ҷоба, ки ҳатто Олмон ҳар чизе ки мекунад, ҷавобгар мешада ҳамин кор. Агар вақте ки ҳамин корро анҷом дод, ҷавобгар шуданаш. Барои он ки Созмони Милали Муттаҳидам расследованиҳои худоша мегузаронад, суди Гагаям ба воситаи ҳамхел одамое ки пуртоқат ҳастанд. Барои ҳамун инҷа центр freedom, инҷа freedom ки мардум озодӣ мехоҳад. Ё шумо ҷавобгар мешавад ино ҳамаш, ё озодӣ. Но асосан уже парванда рафта истодааст, уже ҳама ҷо кода аз соли 90 код рафтост. Зиёда аз 1 миллион инсона қатл кардагӣ. Анамихе метод катим. Ҳози ман живой инсон ки нишон додосям ҳуҷҷата. Дигаро қатл шуд, мурдан, куштан дигароя. Но инҷо бо ҳуҷҷат бурафтос. Уже ман одновременно худам юрист ҳастям, следователь кор кард, оперативник пешниҳод мекунам, показан нишон додома додосиям. На балки барои ҳамун наметонад он чизе ки да ино хостан ҳамин корро кунанд. Ҳамин гуфтам ку, панҷум мешавад, 16-юм қарор миграционный буровард, шашум бояд ино мерафтаму ҳамун корро мекард, дастгир кунӣ натонист. Ҳозир 19-ум ана ин ба мондагӣ, 19-ум ба биёфта, 19-ум, яъне коди Эмомалӣ Раҳмон. Вақте ки 19-ум ба агар ино дод, қонуни байналмилали оид, агар ино Дублин ё Дублин татбиқ намешавад. Ман ҳуҷҷата нишон додам, Дублин татбиқ намешавад. Ман ино суд ба додагӣ, ҳоли суд решение қабул накардагиш не, адвокатҳо кор карост. Агар дод Тоҷикистон ба барои ҳамун системаи амота ман чӣ ба сохтам, аккаунтотонро дига кун гуфта вақташ ба соли 2020 дар хотиротон ҳаст. Чуба ман гуфтам, ки аккаунтотон дига кунтон. Ҳама вақт ман гуфтаги: анализ кун, муайян кун, аз назар гузарон, таҳлил кун, худат донӣ, Худо донад, амал кун. Анами метод кати мо мебурем, дига хе метод кати мардум намебурад. Ино ҳамаи қатл карондост: чӣ равшанфикр, чӣ журналист, чӣ юрист, чӣ духтур, чӣ соҳибкор. Унамҷо мондосим мо, озодӣ, озодӣ гуфта, чӣ муҳоҷирои ҳуқуқаша ҳимоя мекардаги, чӣ намедонам, шоир, чӣ профессор, чӣ олим, чӣ солдат, ҳамо солдати қаторӣ то генерал, чӣ, тамоми одамо қатл кардосиянд. Ҳамахе ҳаме ҳамонои мо мондосим. Сообщество бо чӣ ҳай, ҳамун онҷо ба мо таҳлил кардосим. Анамо одамое ки ҳамино караги, ҳамун Далери Имомалӣ боло сар карда омада, ҳамаш ҳамахе код, ҳам код рақам кати рафтост. Ҳатто баъзе ҳаракатҳои сиёсие ки ман суди олӣ қати ман кардаги ку, ҳамонам пленуми суди олия татбиқша гиргад, ман кардаги гирем, коди ҳамино мебурад, ки ҳамон ба подчиняться мекунад. Мефаҳмед шумо? Ҳама ина ҷомеаи ҷаҳонӣ расследование бурдост ҳамаш қати. Просто гӯш каросиян иноя, пока пусть гап занам гуфта. Ин кор, ман тоҷик ҳастам, ман шумо мегӯям, шумо бой додагӣ. Як бори дига мегӯям, ки инами рӯз, рӯзи пага, рӯзи истиқлолият. Ман наметарсам, чашми мана дидоса бошад, ки ман гуфтагӣ будам якум рӯз. Ман касе зан мегӯяд, фарзанд мегӯяд, мол мегӯяд, ин майдонро набуро. Қасами ман барои мардум аст. Ман қасамам мардум бихӯрдагӣ, ман кор кардаги, қасам мардум бихӯрдагӣ, ватанам бихӯрдагӣ, ягон шахс, ягон инсон бихӯрдагӣ нест. Барои ана ҳамон айку, ана ҳамон система, ман мардуму ватан бихӯрдагӣ. Ман ягон вақт бояд донад, ки Рустам, ту бояд донӣ, ки ту шогирди Гулмурод, шогирди международный террорист, шогирди Гулмуроде, ки террористи байналмилалӣ аст. Ман шогирди, медонӣ, ки шогирди ана ҳамун афсарро, олимо, ҳуқуқшиносо, интеллигенсия. Падарат, онам падарат буд ку президент. Ана мехема, ана мной ман дарс ҳаме анамин, мисол, мухолифои роҳбараш, фаҳмиди, а Муҳиддин Кабирӣ, намедонам, додоҷон, шогирдои анамином. Ман интеллигенсияи чизи хубаша гирифта тарбия хӯрдагӣ. Фаҳм, ту шогирди Гулмурод. Фарқият анаминҷа. Ту ягон вақт мана ғолиб буромда наметавонӣ, озодиам буромада наметавонад. Бояд анамина хотират набурорӣ. Ман пеш шумо ягон вақт сархам намекунам. Ин дунёи вайдун, барон ки ту ҷинояткор ҳастӣ, ҷинояткори байналмилалӣ ҳастӣ. Ту шогирди Гулмурод Ҳалимов ҳастӣ. Ман кор кардаги ҳастам. Ина ин туба ден истиқлолият ба инами ҳама кодота куфта додосем. Ман ҳеҷ ки гап намезанам. Медонӣ, ки инами адреси хона майку, ҳамин хона. Ман шумо мегӯям: рақами 9, рақами 9, доми 9, комнати 9. Ҷамъ кунигар, 18 мешавад. Ҳамун коди 33, например, день рождения Эмомали Раҳмона ҷамъ кунем, агар ҳамаша 5 ҷамъи 11, 11 моҳи, 5 ноябр ҷамъ кунем, 16 мешавад. 1952 ҷамъ кунем, 17 мешавад. 17-ю 16 33 мешавад, яъне якта шиш. Ани Рустама ҳисоб мекунем: 19, 11 ноябр, 12-уми, 12-моҳи декабр 1987. Ахиро ҳашту ҳафти ахира мегирим, 15 мешавад. Як ҷамъи панҷ шиш, дуюм шиш. Рақами чия мегирем? Озода Раҳмона мегирем, 3 январи 1978. Фаҳмидем? 78, ҳафту ҳашти ахира мегирем, мешавад, короче, чӣ, бо 15, шиш, яъне ки сета шиш, сета шиш ҷамъ мекунем, 18, дута нӯ, 18. Далери Эмомалӣ, майли, ман як тараф нестем. Далери Эмомалӣ мегирем, 15, 15 июн, июн шашмоҳагӣ, як ҷамъи панҷ шиш, 2022, сета ду шаш. Фаҳмиде, на? 18. Изоляция ҳама мо мондаги сообщество бинтон. То ана ҳамина надонӣ, ягон кори хато накун. Ман шумо гуфтам, моҳонам кор каросем, ки ҳами ино 33 сол ино ба ино пул додагӣ, институтое ки институтои политология, политологоҳай нақша мекашад, ҳамоно бо пул маблағ додагӣ ино. Мефаҳмед шумо? Маблағҳои калон дода, ки барои худо мо бо сари қудрат бондан, бо насли ҷавоно мо ба сари қудрат овардан, чӣ корҳо кунем гуфта. Анами хел система бурафтост. Қатл бурафтост, геноцид бурафтост на основании код день рождения Рустами Эмомалӣ, день рождения Эмомалӣ Раҳмон, день рождения Озода. Се кас даст мебардорад: геноцид, убийство, қатл, репрессия, угнетение, очернение. Анамин бояд мардум донист. Freedom Menschen Таҷикистон навистон. Ҳамон одамое, ки мо запись ше мондосим, Иззат Амон, Далери Имомалӣ, Шокир, ҳар касе, ки мо мондосим озодӣ, ҳам ба Freedom Menschen Таҷикистон навис, озодӣ талаб кун. Ягона анамин калимае, ки пушти ман ба ҳай, анамин моҳона озодӣ ба мерасонад. Ин калима история ба озодӣ барасондагӣ, история человечества от начала, от фараона ҳайку, аз фараон мегирӣ то анамин рӯз ҳайку, анамин калима расондагӣ озодӣ ба. Фаҳмидтон? Ин калима қувва дорад, ин калима энергия дорад. Ин калимаи ҳайку просто так придумать карги не. Калима liberty, freedom, озодӣ, фаҳмидем? Ин чизо анами як сила дорад, ки любой че чапа мекунад. Фаҳмидем? Freedom Menschen Таҷикистон навис. Ҳар кадом ҷанг накун, ҳақорат накун, дашном накун. Ин калимая ягон вақт Эмомалӣ Раҳмон экстремист, террорист, ягон че эълон кард наметавонад ин калимая, барои он ки на основании анамин калима, пушти анамин калима вай ба ҷо шуда зиндагӣ бурдост, давлат бурдост. Эмомалӣ Раҳмон дига дарашам мондагиш не, вай намефаҳмад, дига угадать карда наметавонад, дида наметавонад. Пеша тамом шудагӣ, моҳи августи 2023 тамом шудагӣ, ахирон дараш ҳамун мефаҳмед то ҳамона. Ана ин бо чӣ савол доред шумо? Оиди код рақамҳои геноцид, репрессия, таъқиб, кушторҳои дастҷамъона, дастгиркуниҳои озодихоҳон, равшанфикрон, журналистон, ҳуқуқшиносон, олимон, интеллигенсия ва профессорон, соҳибкорон, омӯзгорон, табибон, сиёсатмадорон, афсарони қаторӣ ва то баландпоя бо тӯҳмат ва парвандаҳои ҷиноятӣ сохта аз ҷониби Э Раҳмон, Рустами Эмомалӣ, Озода Раҳмон ва клан ҳамашон азобкашида маҳкум шуда истодаанд. Ба мо, ба мардум шумо пурратар фаҳмонед, пурратар, кушоду равшантар. Майли, ҳозир ман шумо мегӯям. Мана мегирем день рождения Эмомалӣ Раҳмон, 16-ум сессия. 16-уми сессия ба Эмомалӣ Раҳмон роҳбар шуд, роҳбари давлат шуд. 12-уми феврали 1990 митинг шуд, мардум хест. Ҷамъ мекунем 12-уми феврали 1990, ҳамеша нӯ нӯ. Агар 12-уми феврал, яъне ки як ҷамъи ду се мешавад, феврал думоҳагӣ, сеи ду панҷ мешавад, яки 1990 ки шаш мешавад, 18, дута нӯ ҳа инҷоба, нӯи нӯ 18, ҳаждаҳу шаш 24, ду ҷамъи чор шиш, якта ҷанга сараша ҳисоб мекун. 16-ум сессия, яъне 16-ум сессия, 16-ум сессия Эмомалӣ Раҳмон овоз гирифт 186-та, 188 голос гирифт, 86 голос гирифт. Ҳисоб мекунем: як ҷамъи ҳашт шаш. Ин интернета пространство шавад, яъне ки нӯ ҷамъи шиш 15, шиш дуюм шиш. 16-ум сессия бибин, биёем 16-ум сессия. 16-ум сессия, яъне ки 16-ум сессия аз ҳисоби день рождения Эмомалӣ Раҳмон код рақам кати идора мекунад. Фаҳмиде, на? Код рақамҳо идора мекунад, ҳамн код рақамҳо, ки дунёи идора мекунад. Ҳозир ман мефаҳмам. Панҷуми день рождения Эмомалӣ Раҳмон, панҷуми 11-моҳагӣ, ноябр 1952, панҷ ҷамъи 11 16. Дидем, аз куҷо 16-уми сессия пайдо шуд? А день рождения ана кун 1952 ҷамъ мекунем. 1952 ҷамъ кунем, гар як ҷамъи нӯ ҷамъи панҷ ҷамъи ду мешавад 17, 17 ҷамъи 16 мешавад 33, се ҷамъи се шиш. Фаҳмидан? Шиш, 186-та голос. 1990, 12-уми феврал 1990, қатли мардум, мардум хест. Фаҳмидена, чихе код омдост? Фаҳмидем? Ана кун ин коди Эмомалӣ Раҳмон. Баъд аз соли 2015 коди ино, коди код сохтанд. Коди кия сохтанд? Рустами Эмомалӣ, Озода Раҳмона. Вақте ки Рустами Эмомалӣ омад Аврупо, мисол, Олмон ба гашт кунанд, Олмон 100% кор мекунад. Олмон интерес дорад, ки ҳамун Рустам ба сари қудрат биёяд. Рости гапо ман мегӯям. Но ино ман қати ягон кор кард наметавонам, барои он ки проблема ман барои ҳамун ино оварда, ҳамун код рақамиша сохта фирсондам, фаҳмидена? Ё Озода рафт Амрико, ҳамун определённый гурӯҳҳо ҳаст, гурӯҳҳое ки ҳамун ба тариқи спецслужб ҳо коркард карда мешавад, сохта шудагӣ, ва ё асосан ҳамуно ба подчиняться мекунад барои муайян кардани инсона. Худоя мешиносад, ё барои пулу вазифа метиҳам, дигар одам мекушад ку, ҳама хелда фаҳмидан вай чизо. Вай Рустам Озодаам афтидаги, анами чизи бисёр лидерои Тоҷикистон афтидаги, ҳамаш аксар берим, ҳатто бачаҳои ҷавон афтидаги, бачаҳои ҷавоне ки баромад мекунанд, анами чизо афтидаги, съёмка кардаги ва ё мо қудрат метиҳем, ҳарчи ҳарчи мегӯяд. Но вай чизо сохта шудаги барои муайян кардан, фаҳмидем? Муайян кардан, ки инсон виҷдонаша, виҷдону барои нафсаш ҳама чи мефурӯшад ё не. Баъд, короче, коди Рустам 19, яъне ки агар Каромат Шарипов, инами Иззат Амон, дигарҳои бинед, ҷамъ кун, дигар депортатсия чи боша, 19 мешавад. Чоршанбе, чоршанбе бисёр одама 19 мешавад. 19-уми декабр, декабри 1987. Агар ҳамаша ҷамъ кунем, гар 38 мешавад, да, 38 мешавад, 38 мешавад. 38 яъне 11, 11-ам коди Эмомалӣ, Рустами Эмомалӣ, 11, 19, 12, 12, яъне клан, региональный клан охота мекунад через ҳамоно, подстава ҳама чи через ҳамоно мешавад, як ҷами се. Но ваёи худошонам кушта мепартод ахир ба ҳама хел система уже аминои шикори худошон гузаштааст, ино медонад, худошон намегӯ. Но ҳозир уже тамом шуд ин система, уже весь дунё медонад. Агар ман дар дохил истода Рустама кор кара, ҳамун разработка кор караму муайян кардам, ки бо Гулмурод ИГИЛ хати связь дорад, учитель аш ҳамун с ним имеет отношение, ҳамаша буро аниқ карда бошем, ҳозир берим меам, ана ҳамин система бурад, ки геноциди миллати тоҷик, фаҳмидем? Геноциди миллати тоҷик зиёда аз ҳамун соли 90 бурафтост. Барои ҳамон уже коди Рустами Эмомалӣ соли таваллуд қатӣ, танҳо соли таваллуд. Озода Раҳмон, например, мегирем. Озода Раҳмон сеюм лицо дия. Озода Раҳмонам агар ҳисоб кунем, гар 29 мешад, по-моему, 11 мешад. Агар ҳам день рождения се ҷами як, сеюми январ мешад, се ҷами як чор, 1978, як, чор ҷами як панҷ, панҷ ҷами нӯ мешад уже 14, 14 ҷами ҳафт, 14 ҷами ҳафт 21, 21 ҷами ҳашт 29. Фаҳмидена? 11 бо диден, ани Рустамам 11 мешавад. Ҳисоб карда буройтон, 38 мешавад ани Рустам, ани инам 11 мешавад. Яъне ки дута кандидатура тайёр мекунам ҷонба, фаҳмидем? Фаҳмо? Ана мехи код рақам кати кор мекунад ино, баромадо сиё каран. Например, инамин гурӯҳи 24 мебуромад, мана девона ҳарчи мегуфт, таърихишам он гирифтагӣ, таърихи анамун гурӯҳи 24 буромада девона мегуфт ку месохтам, анамун таърих ба уже кода, коди репрессия, геноцида, фаҳмидем? А коғази моҳо гирифтагӣ, ҳамун коғази гирифтагӣ 33 мешавад. Ҳаминҷа ба ҳаст моба ҳамун коғаз, ки 33 мешавад. Агар день рождения Эмомалӣ ҳисоб кунем, 33 мешавад, фаҳмидем? Пушти анамун кор аз соли 2018 ино кор кардагӣ барои сиё кардан. Ҳама корошон, ҳама атакаҳошон, любой ҷоба, ҳар ҷое ки манам ман буромадагӣ ку, ҳамин қасол мебуромадам, гап мезадам дар барномаҳо ё ҷеғ задагӣ баъзе барнома, мисол канали Ислоҳ, биям гуфтам ку, биё, биё, биё инҷа даро гап зан, гуфтам ку, анамун таъриха бинем, ваям гирифтагӣ мо, ман не, ҷомеаи ҷаҳонӣ гирифтагӣ, фаҳмидем? Геноцид, фаҳмидем? Тала каран, ҳама каса айку сиё каран, фаҳмидем? Ана ҳамин чизо ҳамаш дар кор буд ҷомеаи ҷаҳонӣ ба гага ба. Но ино мебинад, чӣ мешад. Ман ино мегӯям, ки паноҳандагӣ, ман гуфтосиам, ман хеле коғазча дорам, ман наметарсам. Лекин шумо ку пас любой чи гирифта бошитон, фаҳмитон, ки чӣ хел кор кардаги апуштотон ҷомеаи ҷаҳонӣ. Шумо фикр накунитон, гуфта будам ман солҳои 2020, ки дунё бесоҳиб аст. Дунё соҳиб дорад, дунёи одамои худотарс идора мекунад. Ман то анами рӯзи шумо намегӯям, бо гуфта мерам, ки дунёи инсонҳое ки Худоя мешиносад идора мекунад, намешинохтагӣ не. Ва он чизе ки шумо мебинитон, шумо бо сохтагӣ барои шумо афтидан. Оё миллати худу фарзанди худта барои пулу маблағ мефурӯшӣ, қатл мекунӣ? Истиқлолият ден, рӯзи истиқлолият ба ҳамин шумо бояд дарс бошад. Фаҳмитон шумон, ки ҳар касе ки берин ба ҳастӣ, корманди консул ҳастӣ, посол ҳастӣ, ман медонам, чӣ корое кардагӣ дар ҳаққи ман. Фаҳмидӣ? Намедонам, мухолиф ҳастӣ, роҳбари мухолиф ҳастӣ, чӣ кор кардагӣ, чӣ хел нақшаҳо мекашӣ, бо киҳоя фасл мекунӣ, ҳама ҳамин зафиксировать шудагӣ, аз хотират набурд. Ман аз дарё капля имрӯз нишон додам шумо. Ман спокойно ҳастем, барон ки ман ғолиб мондам, ман уверен ҳастем худам. Шумо намедонед, ки пушти Фридом ба ки ҳай. Фаҳмидем? Зӯртонам намерасад. Ягонтата ҳама ҷамъ кунтон, зӯрӣ кунтон, ку зӯртон намерасад. Ман шумо мегӯям, ки зӯртон намерасад, нест мекунам омада. Он чизе ки шумо мехоҳитон, намешад. Ман шумо ба тоҷики, ман шумо хостам кия монам, Раҳмон Набиева монам, тонистам? Натонист. Хостам Акбаршоҳ Искандарова монам, тонист? Натонист. Хостам ҳар касера монам, тонист? Не. Эмомалӣ таваллуд, Эмомалӣ просто дода шуд, дода шуд. Шумон каритон, моҳон карим, худо мо карим. Эмомалӣ Раҳмон бояд анамина тасдиқ кард. Ҳамаи роҳбаре ки диктатор мекунем, ману шумон мекунем, дигар кас намекунад. Ману шумон овардем анамин рӯзда, ки ҳозир олим, ҳуқуқшинос, шоир, ҳуқуқшинос, журналист, одамое ки вообще ҳичи ба одамои интеллигент, ҳамаш зиндонӣ, бегуноҳ, ягон гуноҳ надорад. Кӣ кард? Барои чӣ парвандӣ ва ё махфӣ? Савол. Сӯдое ки парванди ҳамонои тафтиш мекунтон, муфаттишое ки парвандаҳои махфӣ тафтиш мекунанд, кормандои оперативие ки ҳам парвандаҳои махфӣ я тафтиш мекунтону, ҳамона барои чӣ махфӣ кардаги, моҳо медонем. Фикр накунем, ки ҷомеаи ҷаҳонӣ намедонад. Не, медонем, ки чӣ хел рапорт, рапорти ҳамун гузориши оперконтакт мегӯйтон махфӣ. Агар ман ҷаша намегӯям, далшиша оперкон кадом одамотон маълумота дод, ки ки гап зад даруни парванда, ба ҳайку ки кати алоқа кард, гуфта барои ошкор нашуданаш делҳои далер ҳамаи махфӣ. Не, ҷавоб мегӯям. Фаҳмидем? Ҳама баъзет мана мешиносӣ, баъзет ман ки телефон ки гап мезанем, баъзет кати ман ҷура ҳастам, рафиқ ҳастам. Фикр накун, ки ман намедонам. Ман гуфта будам, ман бозӣ мекунам. Фаҳмидем? Чишми мана, ман бозингарам ҳастам, ҷангараям ҳастам, ҳама кора ҳастам, ақлам дорам, саводам дорам, ман ҳаматарафа ҳастам, универсал таваллуд кардагӣ. Не ки шумом тарбия кардагӣ мана, дигарон не, неми чор нафар бош, дигар нами шумонам тарбия кардагӣ. Ман шуморо дида ҳама хел шудагӣ. Ман бадӣ надорам, не ки ҷомеаи ҷаҳонӣ сахт заинтересованный аст, сахт. Шумо Эмомали Раҳмонро вақташ куштанӣ будтон, тонистон? Наметонтон. Манам наметонтон кушта шумо, Рустамам наметонад. Тамоми маблағата сарф кун, фарзанд Анӯшервона тарбия кун, намедонам, Исмоилами равон кун, ку мемурад рав. Кия пурс, медонӣ? Эмомали Раҳмона пурс, Озода, намедонам, Исмоил, ҳама домоту помод, ҳама райтон, Эмомали Раҳмона пурс, ки чӯ вақт ҳамон вақт намешавад. Шумо мефаҳмонам, фаҳмидӣ? Вай уже мӯсафед шудаги, дараш нест, дига мефаҳмонад шумо чӯ намешавад, чӣ хе ҳимоя мекунам. Ман намедонам, ман як лагер бобам, хеле ҷавоби зиндагӣ мекунам. Казарма. Да, лекин системаи защитаи таваллуд шудагиҳо дига хе кор мекунам. Шумо намефаҳмитон, просто мекушам. Толпа дарунотон медаром, ягон кор карда наметавонтон. Ҳа, толпа боши, медаром, ку ягон кор карда наметавон, ҳамто мекушам. Нияти ғараз дошта бошӣ, ман нияти ғараз надорам. Шумо, шумо миллати ман. Кадом, намедонам, падар фарзандаша бад мегӯяд? Якта фарзандаш дарсгирез аст, намедонам, ё мошиниша гирифта мегирезад. Якте дига фарзандаш рост мактаб мерад, рост мебиёд. Вақте ки пурсид, савол ҷавоб кардӣ, ҳамон падар кати гӯе ки ин фарзанда чӣ ё гӯ не, ҳарчанд нағз, камтар шӯхӣ мекунад. Ман таваллуд шудагӣ, пешони ман ба тағма задагӣ Худованд ҳама хел будааст. Зӯр назан. Барои мана қатл, барои заказ не. Беҳуда гуфти Эмомали Раҳмон мегӯяд, беҳуда пул сарф мекунӣ, то мегӯяд ку паёми 2023 ба 22 ё 23 ба мо мондагӣ, ҳамона коротко, short ба мондагӣ. Фаҳмидӣ? Инҷа ба мегӯяд, худаш мебиёрад, мемонам. Шумо намегӯяд, тағо пул ёрдам намекунад, мегӯяд, ман ҳечи надоштам. Манам ҳечи надорам. Ақл дорам. Ина Рустам против ман истода бошӣ, ту қати ман соперник бошигар, ман туи конкурент ҳис мекунам. Ту пул дорӣ, связь дорӣ, тамоми связи падарта дорӣ, фаҳмидӣ? Озода ҳамад, ман ақл дорам, савод дорам, Худо дорам, фаҳмидӣ? Чӣ ман Худо дорам. Не ки арми дунё агар ман хезам, рапуштам мехезад, шумо нест мекунам. Ана ина хотиротон набурор, ягонта ягон вақт ахотират набурор. Эмомалӣ хуб медонад. Эмомалӣ рафта пурс, барои чи Эмомалӣ кастуми қарз ки рафт, намедонам, Тошканбаю тамоми арми дунёи қатиш гуронам чуа, манам гурон мерам. Вақте ки ман бурдам, ман раиси колхоз нестиям. Ахотиротон набурортон янишам, ман раиси колхоз нестиям. Ман медонам, ки чӣ хел тоза кунам, фаҳмидем? Чӣ хел тоза кунам, даруну берун кати тоза мекунам, одновременно тоза мекунам. Як ку тоза мекунам, дарунам берунам тоза мекунам. Анамихи алоқаҳо дорам, фаҳмидем? Зӯр назан. Кадомат бошӣ, занам бошӣ, мардам бошӣ, ту тоҷик ҳастӣ. Корта геноцид ба пота монда бурафтосӣ, следата мондосӣ, яъне далелата монда бурафтосӣ. Аман далелата ҷамъ кара, команди ман додост дар кори ҷоба ҳазор ҳаминҷа ба зиндагӣ кароса бошиям, фаҳмидӣ? Анамина хотират набурӯямонда. Ман договороспособный, ман гап зада метавонам. Биё пеши ман, ба ман пеши шумо ба намерам. Ман агар як нисбати любой инсон бадӣ мекардам, мерафтам. Ман бадӣ карагӣ нестам, ягон кас, ягон касро фикри бад надорам. Ман танҳо шумона тамоми чизотона далело кати тамоми дунё ба додосем, ки дунё медонад, ки шумон ки, ман ки. Шумо анамина хотиротон набурдтон. Ана ин буд. Шумо фаҳмид да код рақам? Фаҳмидем. Чӣ савол дорам, Амон? 19 15 24 33 5 3 12 21 аз рӯзи зодгоҳи Раҳмон, Рустами Раҳмон, Озода Раҳмон ва минтақаи зодгоҳи Эмомалӣ Раҳмон сохта шуда истодааст. Ҳамахе код рақам кати кор мекунам. Аз рӯи таваллуд. Аз рӯи таваллуди ҳамин кия мегирид? Озода таваллуди Эмомалӣ Раҳмон, рӯз, моҳ, соли таваллудша мегирид, фақат плюс мекунед. Ино уқа савод надорад, танҳо плюса мемонад. Рустами Эмомалӣ, Озода Раҳмон. Яъне ки ман коғозҳои худамам нишон додам шумоба, 19 рафтагӣ. Например, шумо вазири корҳои хориҷӣ ман ҳастид, шумо, ман шумо ба мехе мекунам. Шумо агар ман Эмомалӣ Раҳмон бошам, шумо пеши ман мебиёиду мегӯед, ки ман Олмон рафтосиям барои экстрадатсияи фалончӣ. Ман шумо ба рақам нависта метиҳам, 16 дастон. Мегӯям, ки ҳамина вазири чиш ба те, вазири корҳои хориҷаш ба, иностранный делаш те, вай роҳбари давлаташ метиҳад. Вай кода мегирад, шумо намефаҳмед, вая шумо вазири ман, вай кода намефаҳмед, чизеи маънош, фаҳмидӣ? Ҳамона мегирид, шумо метид ки ба вазири корҳои хориҷӣ, например, Олмон. Вай роҳбари давлаташ ва роҳбари давлаташ медонад, ки Эмомали Раҳмоно кодаш заказ чӣ. Ва шумо мефаҳмонед, ки ҳамин одама ман, мисол, экстрадитсия кардан дакор ё сиё кардан дакор, афтондан дакор, оклеветить, любой чӣ кара, гуноҳ рафтан. Ана мехе код мекунад кодо. Чӣ фаҳмидӣ? Фаҳмидӣ? Фаҳмидам. Кода вазиро намедонад. Например, шумо ман амод сурата равон кардам, запись окати, ки рӯзи 16-ум ина Эмомали Раҳмон давлати инҷои занг зад, ино кати гапзанон кард. Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон рӯзи 16-ум Раҳим Рамазон қати одамои ҳамун давлатҳои аврупоӣ вохӯрӣ кард. Вазорати корҳои дохилӣ ба рақама дод, коғазо, ки суратҳои ман, ки унҷа видео ҳай бо а заказ. А дальше инҷа уже ҳамун рӯз қарори рад қабул карданд. Инҷа уже баъди обед, 22-юм, 19-ум инҷа бифирсондам ино. Яъне заказ кардам, ки Эмомали Раҳмон ин давлата гуфт, ки ҳама хел кунитон гуфт, мақомотото гӯ ту ратият гуфт. Раҳим Рамазон ба гуфт, ки ту хелиш ба кор кун, ту ба ҳарчи результат мешавад, бо иқа дига вазифа ба кор мекунӣ гуфт. Фаҳмид да? Ҳамун командае ки мекунад, результат мекунанд, ки ино тоҷика, тоҷик ба результат кара, генерал мешаванд, ҳама хел. Баъд Раҳим Рамазон гуфт, ки ту ҳама хел кор кун. Ҳамун командае ки ҳамин ба кор кард, Шоҳруху Порухи дигароба, асосан Шоҳрух, ҳамун просто Раҳим Рамазон ҳамун коғазҳои бурдода, Шоҳруха барои вазиру пазир мондан. Ҳама хел кор кун, чтобы ина результат мекунӣ ту гуфт, результат мешавад ту ба гуфт. Баъд ту, короче, болотар мубурои. Худаш Эмомали Раҳмон бистаду ҳамино команда се кас мекунад одновременно. Нони бегона ба наметиҳад, одами худошон метиҳад, ки одами худошон ба карьера созад. Фаҳмидед? Шоҳрух ба баъд Раҳим Рамазон вазорати корҳои дохилӣ инҷа кати аввал унҷа вохӯрд, дод кодоя. Ино қарора буровард рӯзи 16-ум, 19-ум ба сопроводительный письмо, яъне иное уведомлять карданд, ки Раҳим Рамазон дигаро гуфт, ки команди моҳон дар ҳамун шаҳре ки қарор дорад, иззат ҳаст, ҳатто ҳамун чи ҳимоятгаре ки ҳаст, ҳамун ҳимоятгар биам одами моҳон ҳамунҷо чӣ мекунад, алоқа дорад ҳамун ҳимоятгар, ки мехарим, успеть намекунад навистан даъво дига чи ба миграционный служба. Шаҳри майда аст, ҳамаша мехарим, давид мекунем, мегирим, мебуравим, мебуравим. Панҷома подарка мешуд бояд. Агар ҳисоб кунем дигар, 16 ҳамо ҳамаша ҳисоб кунем дигар, 32 мешавад, 23 мешавад, 23 мешавад, 23-юм мешавад. 16-уми 08-и 2024 ҳамахи қарор қабул шудаги, 23 мешавад, панҷ, яъне день рождения Эмомали Раҳмон. Шишум, шишума бояд ино подаркаи медод то истиқлолията. Фаҳмидена? Бо рақами шиш ба, фаҳмиден? Команди Рустам бояд уже дальше экстрадитсияш ба кор мекард, қапидан, бурдан, дигар дигараш ба, фаҳмидан, харидан, подкуп, дигаро ба иже команди Шоҳрух ҳамун через ҳамино кор мекард. Ҳамун ба ин геноцид. Но инҷа ба оппозитсия, мухолифоям кор кардаги. Инҷа ба мухолифое ҳаст, ки беҳад пул гирифтаги, инҷа ба кор кардаги аваё ва ё маълумот додаги, просто маълумот додаги. Ба русо ҳа, инҷа ба русое ки информатсия метиҳад, русо наблюдать мекунаду маълумот метиҳад, фаҳмидем? Ҳаме ҳамин зафиксировать шуда, ҳамаш общий, ки ҳамино чӣ кор мекунанд. Фаҳмидена? Мисол, кӯча буромадан, таназор, ҳамаша анам ки мекунанд, ҳама нашуд. Ҳозир мо суд ба вақте ки додем, суд ба 91-та, 93-та вач пешниҳод кардем, фактически, юридически обоснованный. Ман худам мекунам бисёр чиза. Суд, миграционный служба агапаш отказ кард. Дута варианте ки оварда буд оиди оиладор будану ки вай напурсид, ки ман кай оилам, сабабҳои ҷудо шудан мепурсид. Ман миллионта ҳуҷҷат дорам, пешниҳод мекунам. Ҳамиам код ай, код рақамҳои Эмомалӣ ай давид кардиги ба ё, например, чи ба куҷо кӯча пӯча чин чи калон шудагӣ, намедонам, чин чи буровардагӣ. Ино ҳамун биам фактҳо буд, ҳамуна пешниҳод кардем, ки 93-та пешниҳод кардем, ки вай партов миграционный дига ин проблема нест, гуфтам, ин проблема отпадать шуд, гуфт. Буридим, короче, вай процессша. Анакун гуфт, ки Дублин, гӯё ки через дига давлат омада будӣ. Амот в курсе ҳаст, ин инҷо ҳуҷҷатҳои мо мондим. Вақте ки ман омадам ин давлат ба 2018, Дублин 2002 бор Дублин додан, баъд рафтам ҳамун давлатҳо, он давлатҳо ба рафтам ман. Унҷо ба ҳуқуқон вайрон шуд, экстрадитсия кардани будан, зиндон кардан, дига дига ҳамаша зафиксировать кардаги, суд ба додаги, ҳама коғаза гирифта, ҳуҷҷатҳое гирифта инҷо омада будам ба воситаи созмонҳои байналмилалӣ, кӯмаки Красный Крест, Human Rights Watch, дигар организатсия. Он баъд инҷо ба омадем, тамоми факто кати ино нисбати ман 21 моҳ ҳамун дублинский процедура кард. Вай тамом шуд, баъд коғаз фирсон, ки Дублин туя мо снимать кардем, парванди туя паноҳандагите дида мебуроем. А яке омадану ман бо ҳуҷҷати хуб дода, ҳуҷҷати нормальный додам, ки бе Дублин. Ҳуҷҷати Дублин хати сурх дорад, шумо медонтон, аммо шумо ман роҳӣ кардагӣ. Ҳуҷҷати нормальный додам, қариб ман хондам инҷа, таҳсил, кор. Баъд бо гашта ҳозир суд ба мерану рӯзи сеюм, вақте ки мо 93-та факт пешниҳод мекунам ман суд ба, ва ё уже коргарои хадамоти муҳоҷират без ситуатсия чӣ ба мемонанд, ситуатсия не то ба код рақамҳо ошкор мешавад ҳамаш, ва ё намедонанд чӣ кор кардам. Дублин кӯне мегӯям, ки ин Дублин дорад. Но ҳозир Дублин ма 48-та дига факт пешниҳод кардем. Но акун намедонем, до рӯзи 19-ум ба вохӯрӣ кунем. 19-умаш, яъне код инами 19-уми 09-2024 вохӯрӣ. Мисол, ҳамун хадамоти муҳоҷират ва ман мерам барои ҳамина дароз кардам ин ҳуҷҷатҳо. Наметарсам, унҷо мондам ман, 4 рӯза мезадам, 4 рӯз печать мезадам. Пеш вақти Дублин будагиш ба 4 рӯз медодам, ки ҳар рӯз 4 рӯз ба омада депортатсия мекунем. Баъд ман бисёр чиз гузаштаги ҳаёт. Баъд инам инҷо 19, короче, коди бо Рустам, день рождения Рустам. Чӣ хел фаҳмидтон? Ҳама хел кор мекунад системаошон. Система танҳо арзои рақам қатӣ ино ранге ки ҳамун мол, ҳайвон, гӯспанд бирка дорад, рақам дорад ку, медонитона, паспорт ба рақам, ҳамон код рақам доранд, код рақами ҳамун сохта додаги иноба. Мисол, ҳамун 16 тедагар, например, любой президент давлат медонад, ки Эмомали Раҳмон ё дига чи, дига чи, мефаҳме, на? Ҳамин код рақам ки ино кор мекунад, 19, 24, например, фаҳмидем? 24-ам мисол шиш мешавад, код рақамҳои Эмомали Раҳмон, ки худаш ҳама чиз сохтагӣ. Ҳамун анамуна асосан день рождения Эмомали Раҳмон, ки мардум бояд кор кунад, день рождения Рустам, день рождения Озода, ҳамуна плюс минус плюс мекунед, мефаҳмитон. Одамо кай якта ҳодиса мешавад, бозор месӯзад, ҳисоб мекунитон, ҳамун буд. Света мекушанд, одамо мемурад, ҳисоб мекунитон, ҳамун мебурад. Авари Хатлон бошид ку, Кӯлобба одамои куштанд, мебуро, ҳисоб мекунитон, ҳамун мебурад. Ҷанги амун шаҳрванди, ҳамаш ҳамун мебурад. Ҳама ҷо ҳамин мебурад. Ҳатто 150 000 одам кушта шудаги мегӯд ку ҷанги шаҳрвандӣ ба як ҷамъи панҷ шиш. Диден, ҳама ҷо ба рақаман шиш. Фаҳмидем? Барои ҳамун сета, вақте ки сета шиш мешавад, се кас қарор қабул мекунад, яъне Озода Раҳмон, Рустами Эмомалӣ, Эмомалӣ Раҳмон, ки қатл, геноцид, таъқиб, куштор, ҳар як чиз ба се кас қарор қабул мекунад. Не ки ино бояд донад, ки аз куҷо ман ина донистам. Ман изолятсия ба шумо ин давлатҳоро платить мекунитон, ки тамоми записи мана гӯш карда шумо батият. Инам ман медонам, зиқ нашавитон. Ин масъалаш кай мехезам, кай чӣ кор мекунам, машқ мекунам, ҳамаша медонад, шумо ба пешниҳод мекунад. Барои он ки байни Олмону байни Тоҷикистон додугирифти иқтисодӣ, сиёсӣ, дипломатӣ мавҷуд аст ва тамоми маълумотҳои ино метиҳад шумонба. Лекин ман аз куҷо медонам ҳама чиз инашаш? Ба фикр кунтону Эмомали Раҳмоно пурсидам: «Ту аз куҷо ҳама чиз медонистӣ?» Гуфт: «Ман таваллуд шудам, шумо миллати ман». Ман гуфтам: «Ман бадӣ надорам, танҳо справедливость мехоҳам». Ман барои справедливость юрист шудагӣ, ҳуқуқшиносӣ бихондагӣ, барои справедливость, барои ҳамин справедливость ман ҳуқуқшинос шудагӣ. Касе ки ҳаёти мана медонад, аз мактабхонӣ тӯҳмату чизо тӯҳмат карда будам. Ман ҳамон вақт уже аз 13 солагим юриспруденция мехондам. Он вақт кодекси РСС буд, УПК РСС, ҳамоное мехондам, аз ёд медонистам. Ман ҳамон вақт худама сафед карди, 13 солагим. Ҳозир ман намедонам, медонам, 42 сола ман медонам худама чӣ хел мекунам. Шуморо суд карда тулома мекунам. Ман ҳозир ақлу саводам ин давлатҳо ба намешад он метод да. Шумо фикр мекунам, ки пул ки ҳама кор мешад. Не, пулотона мегирад, ино чизотона мегирад, тамоми чизотона мегирад, бо бурда ҳайку қонуни чоҳ кайку маҳкам мекунад. Худотон қонунӣ ино пулотона мегирад. Чӣ хел фаҳмидтон? Мегирад, оформить мекунад, ки анамин кору пул дод. Шумо намедонед, вақту соат мебиёд, мегӯ. Анамин хотират набурор, пеши ягон ҷо нарав. Аҳмун раиси ҷамоата то вазири корҳои хориҷи, вазиратои депутата, ай ҳамун чи қаторид, мухолифи қаторид то роҳбари мухолифи қаторита даъводав накун барои ман. Анамина хотират набурор. Ман ҳурмат мекунам шумо ҳамчун калон, ҳамчун одамон, но стратегияи сиёсии ман, фикронии ман, идеологияи ман, ман душман надорам. Шумо он чизе ки кардитон, ин як экзамен бо ин буд. Агар экзамен карда бошитон, мана экзамена ман супурдам, ҳамаша медонам, чӣ кор мекунтон. Ман то что ки, но шумо якта чиза фаҳмитон, ки ман шумо бом мегӯям, якта чиз мегӯям. Например, Такаева мегӯям, аз Қазоқистон ёд гирифтон, Қирғизистон ёд гирифтон, Ӯзбекистонро ман мисол мебарам, ҳамсоя кишваротонро ман мисол мебиёрам, ки ёд гирифтон. Такаева Нурсултон Назарбоев рус кард, ки кланаш накушад. Фаҳмидем? Бурд ООН ба кор ба мо созмон ҳамҷо ба гардад, ки анде клан накушад. Баъд вақту соаташ наздик шуд, овард, оҳиста монд. Бо клан хест, ки нест кардан, всё-таки шуд. Ё Қирғизистона мегирем. Инамин ҳозира президенташ ҳамуна, унамун ки гирезонд, унамун вазири амниятшаки Ҷапаров, Ҷапарова гирезонд, Камчибеков гирезонд. Аввай гирех, Полша ба паноҳанда шуд 4-5 сол. Гирдаш бо қирғизоя монданд, ки гушнан ташна намонад, хушрӯ истад, барон ки медонад ваё вай давлатҳо, туркзабоно, системи шоҳӣ чӣ хел кор мекунад. Фаҳмидем? Баъд ҳамона дастгирӣ кардану овардан, бурдан, мондан. Фаҳмидем? Ё мегирем айку Ӯзбекистон. Рустам Иноятов гуфтани одам буд, вазири амният. Қудрате ки вай дошт, ягон кас надошт. Баъди Ислом Каримов дуюм одам нест. Лекин Шавкат Мирзиёев Ислом Каримов айку пеш мекард, ай пешиш агар маҷлис шудос бошад, боро гумшав, ису мегуфт, ҷанг мекард, ки что буромда буровад, накушам. Но вақту соат омад, Рустам Иноятов ҳам хел убрат кардан, худашо оварда мондам, барон ки мардум мешиносад. Мана медонам, шумо чӣ кор кардагӣ. Худотон, худотон ку майли задитон қамчин шаб бо ҳамон одамое, ки модди сензаи метон, бо ҳамоно биандодтон, ки зананд накунитон. Ман шумо мегӯям, об мехӯрӣ, нон мехӯрӣ, любой чизаш, ҳар чизе ки ҳаст, вай давлат ором намешавад. Тоҷикистон инаме Рустама монад ку, ман тамошо мекунам. Оштӣ шавитон, системе сохта будитон ку. Например, ман мухолифо биям мегӯям, бояд шишт. Ман медонам ҳама чия. Шишт, проблемаи ҳал кард, проблемаи ҳал кард. Проблемаи ман сохтагим не, мо мегӯем, проблемаи ҳал кард. Фаҳмидем? Миллат пароканда, давлат нест мешавад. Анамина хотират набурор ҳама. Миллат пароканда, давлат нест мешавад, тип мешавад, мубуровад. Фикр накунтон, гози мо гирду атроф толибон ба намедонам движение каросим, намедонам интер, не, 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 эмхел нест мекунанд, як чикума нест мекунанд. Шоҳ нест, давлат нест. Ахотират набурор. Барои ҳамун пои ман ҳаст, ҳамунҷо ҳаст, пои ман нест, намешавад. Ман инам медонам, хадомат ки донӣ. Фаҳмидӣ? Но ман дасти одамои надёжный ба нигоҳ мекунам. Мана то анами рӯзи ман бадӣ надорам. Шумо шумон кардитон, шумон задитон. Ман корама иҷро мекунам. Ман мубориза бо терроризм мебурдам. Вақте ки дидам, ки ҳамин Рустам қӯш будааст, дидам, ама чӣ кор кунам? Оформить накунам, пинҳон кунам ҷиноята, боз ҳуд мекунитон, турума мекунитон. Бо чӣ кор кунам? Бу Ман вазифам иҷро кардагӣ. Гӯё ки ман муроҷиат накардам Эмомали Раҳмон. Ман Эмомали Раҳмон муроҷиат кардагӣ, ҳуҷҷат че дорам? Ҳуҷҷат кати, муроҷиат кардагӣ, почта кати, ки инамхе, инамхе факто, ина инами одама ҷавоб додам. Бачаш ба ҳамон Рустамаям муроҷиат кардагӣ будам. Ман ҳама кормо қонунӣ кардагӣ, ман ягон ғайриқонунӣ кор кардагӣ нестиям. Но ин ҳамаш фиксировать шудагӣ. Ин ҷиноятҳои байналмилалӣ мешавад, на балки ҷинояти дохили Тоҷикистон. Террориста ҷавоб додани шумо буд, ҷинояти байналмилалӣ мешавад. Фарқаш чи? Вай пушташ ба кӣ буд? Оё ҷомеаи ҷаҳонӣ иҷозат медиҳад, ки шогирди террорист президенти Ҷумҳури Тоҷикистон шавад? Оё ҳамсоя кишварҳо, Ӯзбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Туркманистон, Хитой, ҳама иҷозат медиҳад, ки шогирди Гулмурод президент шавад? Савол шумо. Ҳар як қадомат бояд ина донед. Мемонид, монитон ку, бо тамошо кун, чӣ мешавад. Пул сарф накун дигар. Ман мефаҳмам. Ман Рустама Сиёков, вай худаш афтид ва ҳамихе калон шуд, ранги ҳамихе ҳама шароити хуб ба калон шуд, афтид ҳамихе чиз ба озодашам, дигарашам, ҳар касе ки буд, шароити азоба надидагӣ меафтад инсон. Ҳатто мухолифое ки муҳоҷирати меҳнатӣ ба, намедонам, лидер ҳастиянд, муҳоҷирати меҳнатӣ азобаша дидагӣ бисёр омада афтидагӣ. Баъзе ҳамихе системаое ки мон ту намедонам, ина ини кора кун, власть метим, қудрат метим, съёмка кардагӣ. Ман дорам. Мебурои забон ада, ина мегӯен ку оиди намедонам чиз. Агар ман метавонам просто сар тиям, инами амот бигӯям, ина инҷа бози амот гӯш ка, рост амот бигӯям, ка сар метиҳад ҳамон чизо. Чӣ хел ритуалое мекунӣ? Накун. Ҳар як тоҷика медонам, замину обу хоку, намедонам, дарахти Тоҷикистона медонам, чӣ хел нуҷума, чӣ хел шамол мешавад, чӣ хел боду ҳаво мешавад. Барои чӣ медонам? Раитон Эмомали Раҳмонро бупурситон. Ман бадӣ надорам. Ман ҳамат ки кор кардани гуфтагӣ, ҳамат ки кор кардани, ман шумомо фаҳмонданӣ, ки идоракунии давлат, дунё чӣ хел мешавад. Шумо калон устоз, баъзе роҳбари мухолиф, роҳбари ҳаракат, депутат, вазир, ман аз шумо, аз ҳамаи шумон ёд гирифтагӣ. Маълимат ки гӯяд, гар маълимам ҳамино мегӯям, устозат ки гӯяд, ҳамино мегӯям. Аҳмо Эмомали Раҳмон то поинаша ё ҳамин поинаш то болоша. Лекин ман бар зидди шумо кор кардагим не. Ман танҳо ҳақ, ҳуқуқ, номе ки Худо манба додагӣ, вай сиёҳ кардан мумкин не, барои он ки вай ном Худованд додагӣ манба, шумо додагиш не. Сиёям кардан намумкин. Наслу наҷоде ки ҳафт пушти ман тоза омадаи ку, сиёҳ кардан мумкин не, шумо сиёҳ карданам наметавонед. Анаминам аз хотиртон набуд. Ҷомеаи ҷаҳонӣ айко ҳамон вақти дарни модарам будам ку, оли ман мегӯяд ку, тақдири инсон пеш аз таваллуд навишта шудагӣ. Дарни очама будагӣ, оли пешони мама нависта буд, ки ман кӣ мешавам. Но ман бадӣ надорам ягонта. Ҳама чизи мана гирифтон, оила, намедонам, ҳама чиза гирифтон, чизе мондагиш немама дигар. Гӯем ки тарс, ман ина мисол, намедонам, 4 рӯза коғаз инам ҷо мондам, ман 4 рӯза коғаз медодам, метарсидам гап задам? Не. Намедонам, ҳозир мисол 10 рӯза ман метарсам, пага истиқлолиятотон шуто ман баромад накунам, тарсидам, баромад накардам? Не, ман наметарсам, барои он ки ман медонам, ки ман кӣ ҳастам. Фаҳмидем? Анамина хотиротон набурд ягонта. Ман медонам, ки кӣ ҳастам, барои чӣ таваллуд шудам, бояд чӣ корҳое анҷом диҳам. Ман ҳар коре ки мекунам, ба манфиати мардум мекунам. Ман шуморо ҳурмат мекунам, ҳамчун клан, ҳамчун роҳбар, ҳамчун депутат, ҳамчун вазир, ҳамчун инсон хатя ҳурмат мекунам просто. Ҳамчун тоҷик. Ҳамчун тоҷик. Не гӯетон, ки ман пеши шумо ба саҷида кунам. Не, орзу накунад ягон кас, ки ман саҷида мекунам. Ман саҷида наме, ман ҳурмат мекунам просто. Ҳурмата медонед? Ҳурмати калон ҳаст, ҳурмати хурд ҳаст, ҳурмати як тоҷик ҳаст, ҳамватан ҳаст, зан ҳаст. Он чизе ки шумо 30 сол тоҷика тоҷик ба ҷанг монда давлат бурдитон, ман вай хел давлат намебарам, ман дига хел мебарам, ёд метиҳам шумо. Ҳама хел ёд метиҳам, ки худотон мегӯетон, ки на самом деле мегӯетон, медонад, мегӯетон, тамом. А агар шумо хоҳитон, ки ман шумо гуфтагӣ, инами раитон оштӣ шуда, инами гиритон шавитон ку, намедонам, агар Эмомалӣ Раҳмон сулҳовар бошад, агар як ҷониби дигари сулҳ Саид Абдулло Нурӣ бошад, агар буд Саид Абдулло Нурӣ марҳум, гӯем, агар ин дафъаш ба баъд Сангак буд як тараф, баъд ин тарафаш ба, короче, бо командирои минтақаи ғарб буд, дигар командиро буда ё Файзалӣ буда, ҳама хел бошад, агар, например, ин дафъашу бо ман мегӯям, чӣ хел буд системаотон, ман гӯям, ин дафъашу буд. Рустам бояд Эмомалия ҷош бо сулҳовар мешуд, ҳамаи маҳкам мекарду, бо оштӣ шуда ҷавоб медод. Муҳиддин Кабирӣ ҷои Саид Абдулло Нурӣ ба сулҳовари дуюм мешуд. Сӯроб Сангак Сафаров мешуд. Шарофиддин Гадоев чӣ мешуд? Убайдуллоев мешуд. Фархорӣ, ҳамаша ҳисоб кунтон, ҷоҳошона, минтақаҳошона. Ман куҷо медонам? Савол шумо ба ҳамат ба ки Маҳмад Иқбол устод, намедонам, Ҳимматзода мешуд, намедонам, ҳамхе мешуд. А дигарое зиндон каранд, турма каранд, ҳамаи записоя, ҳамун дута майдони шаҳидону озодия чихе запись кардану 30 сол ҳамоное кушта звание гирифтан ку, кадрошон ба кадрое ки Россия ба рафта хонда омад, ҳамун звание, ҳамун майдона зафиксировать карда, звание гирифтан, генерал кардан. Тоҷика кушта, тоҷика зиндонӣ карда, демократа зиндонӣ карда, озодихоҳа зиндонӣ карда, фаҳмиде? Ана мехе установление карда, митинг дута майдони шаҳидону озодӣ карда. Ин ҷашба площадка сохта, ҳамая буроварда, бо установить мекунанд, записҳои гурон монда, насли ҷавоношонро результат мекунанд, погон гиранд. Не, ин метод тамом. Ҳама тоҷик ҳастем, ман тоҷикӣ фаҳмондосам шумо. Ин дафтару варақа мегирем, ҳозир клано, вазиро, роҳбаро мегирем, месӯзонем, мепартоем. Одамое ки зиндон шудагӣ, ҳамаша. Эмомали Раҳмон, ақл дошта бошӣ, Рустам, ақл дошта бошӣ, Озода, ақл дошта бошӣ, Ятимов, ҳар касе ки бо Ятимова мегӯям, ки Ятимов, намедонам, Раҳим Рамазон, фикр накун, ки ман идея ҳамата ним калак ба чизе биёд медонам, хотират набурд. Шумо нагӯем, ки мо ҳиллаҳои оперативӣ. Ман як намуд ҳиллаҳое медонам ку, ҳамахе меафти, худат намефаҳмӣ. Ман заната медонам, буҷош ба холаша ман таваллуд шудагӣ. Накун бар зидди ман. Ман ягон намедонам, дин ягон чӣ нестам. Эмомалия пурс, ки а куҷо медонаст ҳама чия, а куҷо мефаҳмед, ки ки чӣ кор мекунад. Мегӯд шумонба, накун бар зидди ман. Танҳо шин вай одамоя ҳамаша ҷавоб ти. Ман мондосаги одамоя ҳамаша ҷавоб титон. Пага нӯҳум ку, пага бурод, пага бурод. Геноцида пуштотонро тоза кара накун, сар кунтон. Ин проектҳо нашуд. Ин записҳое ки ҳамин қасол ҷамъ кардитон, ҳамая дели махфӣ кардӣ, чтобы одамои берин будагиотона киҳо маълумота дод, ошкор нашавад. Вая медонад ҷомеаи ҷаҳонӣ, бо медонам ман шумо. Далера ки фурӯхтагӣ, ҳамаша медонам, аз хотиротон набурод. Инашам ман ҳозир факти худам катӣ, ман коғазҳои худама нишон додам. Ман яъне чӣ мегӯяд ку, хариди озмоишӣ мегузаронем ку, озмоишӣ ҷомеаи ҷаҳонӣ. Ман ки системаи озмоишӣ, экспериментӣ гузаронда, ҳамаи шуморо беруну дарунотонро фаҳмида, ки шумо чӣ кор мекунед барои пул ҷанг берин. Ба ин манёвр буд, гранту прант, фикра дига ҷо бурдан буд. Ҷамшед, Ҷамшеду Маҳмад Иқбол, барои он ки фикри мардум дига тараф шавад. Анамо ар рӯзе ки моҳо Шокирҷон Ҳаким фаҳми, якта якта мондана сар кардем, ино фаҳмид, фаҳмид, ки уже моҳо фаҳмида, вес мардум фаҳмидост, чӣ бозӣ аст. Шумо кия куштостон? Тоҷика куштостон. Тоҷика қатл кара, рутба мегирӣ. Кадом давлати ҳамсоя кишвара гӯ, ҳамсоя кишвар, Ӯзбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон, оё ҳамин шумо бо ин тоҷика қатл кара, да ҷинояткор ҳаст, норавшанфикр аст, қатл кара, рутба гирифт, генерал шуд, намедонам. Манам кор кардаги ҳастам. Ман шумо дига хе кора ёд медиҳам. Агар ҳамин результат ба зор боштон, ман ҳамҷо шавам, гарайкун Тоҷикистон. Ман шумо дига хе метода нишон медиҳам, ки кор карда мешавад. Просто манин дар кор накунитон, мардуми тоҷика. Дигар ман чанд қашун набаромада будам барои он ки анами коро қати ман банд аз гуфтосиам, ку аз моҳи июн сахт шикора ино сар кардагӣ барои анамин ман ино бо ман дар кор. Но ман то кай аз мардуми якта чиз мегӯям: ман аз шумо намегирезам, ман шуморо мефаҳмам, чӣ кор каритон мефаҳмам, ҳамаша мефаҳмам, барои чӣ каритон мефаҳмам. Бо пушти шумо ба дигар давлатҳое ки ҳамкорӣ мекунаду маълумотҳое мерасонад, ки хислати ман чӣ хел, рафтори ман чӣ хел. Бисёр записомо ман баъзе роҳбарои клан, роҳбарои ҳаракат, роҳбарои Эмомали Раҳмон, Рустам, касе ки бошӣ, касе ки бошӣ, бади ҳамин бозӣ каритон, манипуляция, интрига гӯем каритон, куҷое ки ман ҳақорат мекунаму запись кари шумо бо бурда додагӣ, шумо фаҳмитон, ки ман милиса кор карда будам аз соли 99 то 2018. Ман ҳабда, намедонам, хизмат дига чи, ман аз саҳар унҷа дар ҷоҳое ки ҳарбӣ ҳаст, ҳамин давлатобиам, аз саҳар ҳамунҷа дашном то бегуния ман дашном мекунам, но ман дилба намегирам, но ман шуморо дашном не, просто вақте ки манипуляция слишком границаотонро мегузарон, то сарҳада сарҳад дорада, ҳамунҷа ба чизе гуфта бошам, вай чизое чиба нагир, нагир. Ягонта гап дорӣ, ман гуфтагӣ, телефон дорам, занг суҳбат мекунам, ман тамом суҳбат мекунам. Биё, дари ман кушодагӣ, дилата соф кун, биё. Дилата чиркин кардӣ, омадӣ, нест мекунам, мекушам. Системаи защита ҳаст. Кадомат ки роҳбар ҳастӣ, мисол Муҳиддин Кабирӣ, намедонам, Додуҷон Атолло, роҳбарои ҳизбу ҳаракат ҳаст ё он тараф ба вазиро ҳаст, вазирое ки ҳаст ё гирду атрофи ҳам президент ба ҳаст ё системаи президентси давлатҳоя защитаоша медонтон, медонтон, ки чӣ хел кор мекунад. Дилу ниятата тоза кун, дари ман кушодагӣ, биё, чой мекунам инамҷаба, ман нишон метарам, чӣ хел зиндагӣ мекунам, здоровый образ жизнь мебарам, мекунам, мехонам, развиваться мекунам. Ман фикр, ман ин корҳои шумо меоқа дода намешавам. Да, инам ин амод қати ман суҳбат карда мешинам рӯзи дар рӯза, лекин постоянно 24 соат ҳамин коротона фикр не. Як да як соат ман ҳамата мефаҳмам, чи ҳамҷа, чи ҳамҷа, ҳамаша медонам, оянда бо нақшаотонам медонам. Ман дар кор не, ман чизи нав мехонам, ман чизи нава меомӯзам. Ана ин буд. Бо чӣ савол доред? Ман Дигар саволо, раҳмати калон. Дигар суҳбат мекунам гуфта будам, ваъда дода будам, 1:24. Чӣ савол доред? Раҳмати калон, дигар савол нест. Шуд. Омад, эҳтиёт кунед. Хуш омадед. Амод бигӯед, ки амод ба системаи амод ягона системае, ки мои ғалаба мебарад, мои озодӣ мебарад. Ман шумо гуфтагӣ, аз назар гузарон, бо мегӯям, муайян кун, анализ кун, таҳлил кун, худат дони худо, амал кун, тамом. Ҳар чиз имрӯз пага ид ку, ҳамин пуфака гир дар нашви Эмомали Раҳмон. Эмомали Раҳмон дига дар надорад, намефаҳмад. Вай барои ҳамон идора карда натавонистос, ино ягон нақшаҳошон нагузашто, чапа кор каросама, барои он ки вай бедор мешавад. Вақте ки ҳамун Қаҳор Маҳкамов буд ку, сараш кал буд, одами коммунист, ягон чи надошт, коммунистический партияи давлат, одами хуб буд. Ана ҳамон вақте ки дараш тамом шуд, Эмомали бедор шуд, оварда мондам, фаҳмида на? Раҳмон Набиев натонист, хато рафтан гирифт, чапа шуд, давлат нест шуда будам. Ана мо ҳозир ана мехоҳем ҳолат ба барои ҳамон айку любой кор кунтон мешавад. Ман шуморо мегӯям, коғазчаба навистон, амот навистон, амот freedom навистон, озодӣ навистон, ҳартоитон дар ни шарика гирдон, шарика дар нажди тела кунтону пуф кунтону ҳам балкомотон сартитон, пул ба навистон, пул ба амот навистон, озодӣ навистон, истеъфо навистон, Эмомали Раҳмон, маршрутка ба тистон, фаҳмидтон? Ҳама кора кунитон. Шаба кӯча бурафтоси, коғазчаҳо ба навистон, ҳамон коғазча бурафтоси ку, шаба чор тарафа бин, ҳеч ки нест, ҳаволате бура, тамом. Вара анамин чиз инқилоб ба мебарад моя, бовар кунитон, кунитон. Ҳар чизе ки метонтон, кунитон. Ман шумо ба иҷозат метиҳам, кунитон. Анами мана дидитон, манами запись айку дигаро ба фирсону лайк мемонед, но подписаться кунитон, фаҳмидӣ? Дигаро ба фирсону бин, инами афти мана бин, анамин кора кун ку, агар нашавад, гӯ ки акаи Иззат нашуд. Мешавад, бовар кун ҳама, фаҳмиди? Анамин танҳо бовар кун, бовар кун, ки нависӣ, ҳамаш мешавад, фаҳмидтон? Танҳо менависӣ, сар метӣ, шарик, ҳар коре ки ҳаст. Озодӣ мехоҳӣ, зиндагӣ мехоҳӣ. Далери Эмомалӣ барои фарзанди ту шишт рафта, озодии ту шишт, Иззат Амон барои зиндагии ту шишт. Анамҷо мондосим, Улфат хоним, чоршанбе, чоршанбе, наме, ҳар касе мондосим, Абдулло Ғурбатӣ, ҳамаша мондосим. Барои кӣ шишт? Каромат Шарифов барои кӣ мурд? Барои кӣ изолятсия кардан, куштан? Барои шумо. Кун, амал кун, запись а тақсим кун. Ман мефаҳмам, метарсӣ, бари ҳар як хориҷ ба омдагӣ, давлат мухолиф ба одамои намояндаои киланай истодагӣ, ягон чӣ кунад, дигар чӣ мекунад? Ман тонистам ку, мана чанд бор подставить кардем. Ман гуфтасиам, соли 2020 мана як ҳамун як рафиқама туғрӣ карда, ҳамун пул, пулоя дода, подставить кардем будам, пулошонро ман арест кунам дига. Ҳамин олмону сӯдаш ба сӯди шаҳри Альсфед да Альсфед, Питер Метскер гуфтани одам, судисполнитель, адвокатский контори Энгелман, Берлин, сӯда буридагӣ, сӯди Берлин ба чи судисполнителя дасташ маблағҳо, маблағҳои ҳамино барои қатлу куштору подстава фирстонда, арест кунонда. 2020, якуним сол ман суд карда, арест кунонда будам. Зора кардам ман ба ҳамон одамо, ки ҳам пуломо обратно деха, моно маҷбур кардан, афтондан. Не, барои анамон айку тонистам. Ман якта худам ақл дорам, савод дорам, дига ҳичи не. Хайр, аз шиносо дорам ё рафиқ дорам, бегона ҳастам, дигар миллат ҳастам. Кунитон, кун. Ман шумо мегӯм, манамин запись а тамошо кардӣ, просто айко инами мана дидӣ, инами мана, ҳамин мана хушрӯй бин, ҳамин хушрӯй бин, мефаҳм, просто кун, меша. Ҳамин мана назарат ба биёр, кун, ку меша, любой корут меша, ҳар коре ки мехоҳӣ, меша, кун. Агар Эмомалӣ Раҳмон, Рустами, Рустами Эмомалӣ, Озода Раҳмон, Эмомалӣ Раҳмон, ҳар сеи шумо вақт шумо Эмомалӣ Раҳмон, бобои Эмомалӣ Раҳмон мегӯям, одами калонсол, ман ҳурмат мекунам просто ҳар як инсона. Шумо медонтон, ё бобои Муҳиддин Кабирӣ мегӯям, ё бобои Додиҷон Атабулло мегӯям, ман ҳурмат мекунам. Шумо, шумо гуфта гап мезанам, ин ҳурмат аст. Лекин гӯӣ ки ман барои озодӣ, озод кунтон ваюя. Дига Эмомалӣ Раҳмон, ту бояд донӣ, мана тамошо караса бошӣ, чишми мана мебинӣ, ҳис мекунӣ, ки ман чӣ дорам. Анамо ту 16-ум сессия бедор шуда буд ку, баъди 5-уми январ, 5-уми ноябр день рождения, анамо надорам. Ман ҳама че медонам. Ман чаппаям кара метавонам давлата, ростаям кара метавонам давлата. Анамина хотират набуд. Гир вай одамои ҷавоб тиҳамаш, анамо одамое ки маҳкам кардон, ҷавоб титон. Ҳамаш вай сохта парванда, вай парвандаҳои сафед мекунӣ, тамоми коғазҳои ҳуҷҷатҳое нест мекунӣ. Ту ҳар касе ки сиёсӣ маҳкам шуд, фақат ин назар, ҳамаша парвандааш, вақте ки муҳом биёим, мо мегӯем, ҳамаша нест мекунам, нест мекунам. Ягон қайдои махфӣ ягон ҷо ба намемонад. Вай одам дига қатл намекунитон шумо ин миллат, бас аст. Пага аберин як дига давлат дарод, ки шуморо ҳимоя мекунад? Ҳамн чорта барои пул хизмат мекардагӣ, чорта намедонам, занакҳои беваҳое ки танаша мефурӯшти, шумо маълумот бидиҳад, ҳамун чорта намедонам, буронда пул титон, агар интересатона защита мекунад Ютуб ба, ҳамун ҳимоя мекунад шумона? Не, шумоно ягон вақт вай ҳимоя намекунад. Ҳамон наррашерое ки шумо ҳамаша қатл кардтон ку, ана ҳамоно буду, ана ҳамон давлат истодагӣ буд. Ман шумо мегӯям. А шумо анамун давлата нестӣ бабурди, устод. Шумо фикр кардостон, ки пеш аз бурафтану вайрон мекунем. О, ман меқапам шумона. О, ман кӯчаҳо ба гаштам, ку кӯч, давлатҳои бегу казармаҳо ба калон шудам. Ман як секунд намеём аз ҷои шиштам, айко ҳамаи давлатҳои, намедонам, лагер, любой ҷош одам дорам. Ки телефон мекунам, мегӯ фалон ҷоба мерам, меқапам, худам мерам, мебиёрам. Ман одам наметиҳам, пул наметиҳам. Ман инами худам мехезам бе ҳичи. Ҳама медонад, ман чихе мондам буравам любой давлат бе ҳичи. Инам хе мехезам, мондам буравам, меқапам, мебиёрам. Ман ба ягон конвой, ягон чи дакор нест, самолёти лиш не. Ман худам мекунам, забонам медонам, тарҷумонам дар кор нест, метавонам худам кардам. Анамина хотиротон набурдам. Не ки шумо тоҷики ман ҳастам. Ман шумо гуфтагӣ, ман ҳамат ки кор кардани ҳастам. Агар гӯйтон, ки не, ман инҷа ба ин кор кардани ҳастам, шумо ҳам хел мефаҳмитон, ку идеологияи шумо ҳам хел. Ман медонам, ку охи ман шоҳ, ман таваллуд шудагӣ медонам. Мағзи сари шумо ноз тамошо карда мегӯйтон, ки ҳа, ҳозир ман ҷашн хел гуфт, значит, мегӯйтон, ки чи ин мегӯед, гуҷо ягон хеле чи чӣ мегӯед, ё тарс ё ягон чи дорад, ки барои ҳам гуфтааст, ки ман шумо кор мекунам, хел накунам. Не, бо мегӯм, инам чишмама бин, чишмама дидӣ, ҷанг қатиам мегирам, ақл қатиам мегирам, любой хе мегирам. Анам на хотират набур, фаҳмидӣ? Просто хубӣ ки гуфтосиам, ки шумонам, ки ҳаёти ман ба рол бозӣ кардагӣ, санг зада бо мана ҳушёртар кардагӣ де. Шумо санг задагӣ, ман ҳушёртар шудагӣ. Фурӯхтагӣ баъзе барои нон, ғуломат барои нон фурӯхтагӣ, камтар пул дорад, бо барои ҳуҷҷат фурӯхтагӣ, намедонам, занакат барои бо як бурда нону ҳамиҷоба, намедонам, як чи гирифтан фурӯхтагӣ. Якта чиза фаҳм, ки ман ҳама чи медонам, мефаҳмам. Танҳо проблемая ман эҷод кардагим не. Хоститон падавид кунитон, хоститон хӯҷаино кати эксперимент гузаронтон, дафка кунитон, маҳкам шавад, ҳамун бедор нашавад, нашуд. Анамин аст. Ман инам ден истиқлолият гуфтасам. Истиқлолията ман мебиёрам, шумо тамошо мекунитон, истиқлолият чӣ хел мешавад. Истиқлолият ҳамин ҳайку, ҳамун решёткаҳои қасраш, ҳайку қасри Эмомалӣ ман мондам суратша, ҳамун решёткаҳои ман канда мепартам. Ҳамун сурат чӣ хел, анамхел, анамхел бояд истиқлолият бошад. Ҳама биёд, ман анамхел истиқлолията мехоҳам. Касе мехоҳад решёткаи гирди хонаша забор кунаду дарни хонаш ба ҷои хӯрад авқоташа. Ман намехоҳам, ман ҳама қати хӯрдам мехоҳам. Чӣ хел фаҳмидтон? Идеологияи ман ҳамихел. Чӣ вай душманам бошад, чӣ противникам, чӣ як вақт бадӣ карда бошад, не, ман просто вая тарбия мекунам, ёд метиҳам. Ҳама хел мекунам, ки ман гуфтам, ман шумо якта чӣ мегӯям, система мегӯям. Ҳайку, ман ғулом таваллуд нашудам, ғуломдор намешам, ҳаргиз ғулом намешам. Дуюмаш, ҳайку, аз тамоми душмане ки ман ҳаст, ақли ман ба тан те, саводи ман ба тан те, физически способ ҳамаш ба тан тею, қати ман ҷӯра шавам, тамом, кор мекунем ҳама қати. Ман бадӣ надорам ягон талба. Барои ҳамон, айку, зинда боштам, саломат боштам. Ман як каси дига, ҳамин апи ки Озода Раҳмон даромадага, Озода Раҳмон, айку, апи Чарос, ҳамин даромадаги, ака, ман қабул кунам, поён истодааст. Агар не, ман як соат гап мезанам гуфта будам, 1 соату 35 минут шуд. Бо мана ҷанг мекунам бо дигаро, бо тоҷикҳои калон калоно ҳай, бо ҷанг мекунад, ки бисёр гап задост. Ассалому алайкум. Хел созем? Раҳмон, апи Чарос, созӣ, тинҷӣ, саломатият? Ҳай, дидеси, хубам, тинҷиюм, омонум. Просто ҳозир шуморо гӯш карда истода, комментаҳоро хонда хонда, ман дина парерӯз пеши ами Рустама, ами Рустами террориста шогирдашон ба рафта будам. Ино ҳамаш мара медонад. Рафта будам. Просто ҳамаша ман дидам, уже ларзидагӣ, ларзидагӣ. Чӣ кор мекунӣ, чӣ кор мекунӣ? Просто якта. Ман шумо мегӯм, ҳар кадомаш ки бизнесменои Россия, мегӯм, бизнесменои Аврупо, бизнесменои ҳар кадомаш ки маблағ додӣ барои куштани ман, барои любой кори ман ҷамъ кардан, ман медонам роҳбарои кунам, ман мефаҳмам шумо, лекин ман ҳукм мебурорам ки зинда монӣ ё не. Анаминишам аз хотират набурам. Любой давлатда қарор дошта бошӣ, ман намекунам. Ман гуфтагӣ, ман ҳар як қароре ки мебурорам, хушрӯ худованде ки дорам, қатиш мепурсам. Якдам намедонам, фаҳмидед? Ман намедонам, дин дорам, не сахтам, не ман намозам намехонам, ҳама ман намедонам ман чӣ хел зиндагӣ мекунам. Ман современный сағира, лекин просто худованда мешиносам, тамом. Ман медонам ки чӣ хел қарор қабул кунам нисбати ҳар касе ки бадӣ кардӣ, маблағ додӣ. Кадомат ки маблағ додӣ, соҳибкор ку, анамин короба дальше давоми бизнесат айку нол бурафт ку, анаваёшам медонам. Кадом занакат ки айку баъзе тӯҳмат кардию, айку баъзе касал шуда ку, пӯста вайшам медонам. Ҳама чие ман медонам, ҳама чие. Анамин аз хотиротон набуротон, бар зидди ман набурав. Эмомалӣ Раҳмон беақл нест ки бачашу фарзанду командаша бар зидди ман фастияд. Не, вай медонад, вай дура фикр мекунад. Вай мегӯяд ки ман чӣ хел омда будам, вай ҳамон хел мебиёд, вақту соаташ биёд. Накун бар зидди вай, вай таваллуд шудагӣ, тамом. Барои ҳамон накунанд. Ҳамоно бия, ман гуфтани ҳамон ки натарсад, натарсад, бурод, гап занад, идеяҳоша гӯд. Ман ин чизое намепурсам дига ҳеч кия. Просто дарод, идеяҳоша гап занад, фикроша гап занад. Но Рустам, ту дон ки касе ки кӯмак мекунӣ як корро, ман анамин запись мондам, инами поёни анамин 267 кас бошед, поёни описание ҳамин видео ба даро 13-та линкай, 13-та линк аз организатсияи тамоми геноцид, ҳама чи қонунҳои геноциди байналмилалӣ ҳай. Тоҷикистон сеюми ё январи 2015 ё декабри 2015 имзо кардагӣ тамоми қонунҳои геноцид бар зидди инсонията. Тоҷикистон ӯҳдадор ҳаст ки иҷро кунад. Ӯҳдадориша ба калла гирифта, қонуни геноцида вайрон карда, ҷинояти геноцид содир кард. Ҳамаша факт кати 13-та мондагӣ. Ман нафтошам, Гугл кати ман мондосям. Ман юрист ҳастам, ман медонам чӣ хел гап заданам. Ман факт кати гап мезанам, ман просто так гап намезанам. Барои анаму ҳар як кадомат дони, шӯхӣ нафаҳм. Юрист а юрист фарқ дорад. Юрист ҳаст Аюб боин ва ҳамақа мефаҳмад, рости гапа ман мегӯям. Юрист ҳаст ман боин, ман худам хондагӣ, ман ҳаминҷо биям, худам хондагӣ, худам забон ёд гирифтам. Ман забон ёд додагиҳошон не ки ин слишком донои ҳушёр гуфта. Мефаҳмед шумо? Ман гӯш кара ёд гирифтаги забонам. Мана мактабошома намемондан иҷозат бепул хондан. Ман худам ёд гирифтаги ҳама чия. Барои ҳамин ҳама кора кард ки ҳамин кланор Эмомали Раҳмон тамоми пула дод ки изолятсия кунам, сиёҳ кунам, любой кор кунам, ин ҳамин ҷоҳои безебтарин ба оварда маҳкам кунам ки ҳамин деҳ кишинад, сиёҳ шавад гуфта. Не, ҳамин здание уже ремонткунӣ ба сар кардам. Рӯз ман съёмка монда будам ку, ҳозир ремонт карусиан ҳаминҷо. А пеш шумо шумо ман ҳамак нишон дода будам, чӣ хел здание буд инҷо. Ҳозир ман гуфтам ки бо даруношам ремонт кун, то ҳамин бечораҳои ҳамин беженцое ки ҳамин инҷо намедонам наркоман кара, ҳаётошон сӯзонда пастагӣ буд. Наоборот, ман бояд ино боем мешудам, лекин ино ман боем шуд. Ҳамаш, ҳамаш бас кардум, мехондум, машқ мекунидам, хеле одами хуб шуд. Ман гуфтаги ку маътал аст: бо моҳ шини, моҳ шавӣ, бо дег шини, сиёҳ шавӣ. Барои ҳамин накунитони хеле коротона. Ҳамин ман шумо гуфта будам, Абдурозиқа ку ҳама қа сиёҳ кардитон, тонистон, натонистон ку, буромад, рафт, гаштааст. Чӣ худо дода бошад, ҳеҷ кор карда наметавонтон шумо. Ман ба худо додагӣ, худо ман ба додагӣ ки ман кӣ мешам, ҳамат гӯш мекунӣ. Ман шуморо ҳурмат мекунам. Ман хел не, ки шуморо гӯш накунам, калоно гӯш мекунам. Бо ҷанг кунтонам иногда ман гӯям, майли, ягон қарам намебиёд. Задагиҳотон ҳамақа турма када монтон 7 сол, қарам наомаду. Акун ин ба тӯҳматҳо ба қарам наомаду, нагла рӯи рост тӯҳмат кардитону тамоми ҳуҷҷатҳо ва ҳайкодотон. Ин ҳамин коғазча додаем, коғазча 19-ум бо ина продлить карама, мери временный виза. Ҳаминҷа ба ин ҳаминҷа ба рақамай, ин ҳаминҷа ба нависаги Т 11 23 494. Ҳисоб кунӣ, гар 33 мешавад, рақами Эмомали Раҳмон буд. Бо Т мондиам пешаш. Ҳамино уфтоз, пушти ҳамин ба ҳамино ҳай, весь дунё уфтоз. Но ман шумо ба тан наметиҳам. Сабаби тан надоданам, шумо бояд фаҳмитон, ки ман пеши шумо ба муттаҳам не. Ман зани ягон каса таҷовуз кардагим не, ман маблағи ягон каса гирифтагим не, ман хонаи ягон каса вайрон кардагим не, ман ягон кори ҳаром кардагӣ нестиям. Шумо мана дар ҳаққам тамоми кора кардагӣ: хона вайрон, тӯҳмат, подстава кардитон, маблағҳо катиюна, маблағотон маҳкам даст судисфалитилва ӯ мертон ку, ҳама давида рафти, надод ку. Мегӯяд, Иззат, Иззат гӯядгар метиҳам, мегӯяд ку, ки ман решать мекунам, ки ба чӣ доданам. Ҳоли ин ку, ҳоли ин берин ба ҳоли ман решать кунад, ҳоли дарун биам ҳам хе мешавад. Бо ҳам дарун биам, ман мегӯям, бо решать мекунам, шумо тамошо мекунедтон. Не ки ман шумо ки кор карданӣ чизе каритон, як тараф монтон. Бачаҳои 24 биам мегӯям, ки ҳар як бор сиёҳ карагиотон ба ҳарчи буровардагиотон ба ҳамун запись отонро кӯр кунитон. Ман ҳуҷҷат дорам, 24 33 мешавад, яъне ки Эмомали Раҳмон ба тариқи 24 анами амалиётро мугузаронад. Ҳамин бачаи ҳама хе мегӯяд. Шумо меам ин факт, ман коғоза мефирсонам, дар кор боша, таҳлил кунитон. Ва вай центр геноциди Гага ба истодааст, вай коғазо ҳама наблюдать кардааст, ҳама чиза аз запись и шумо нам гирифта додагӣ. Ва ё накунитон, нисбати ман ягон чи нагӯ, ягонта гӯ, критика кун, куҷо ба хато мегӯям, гӯ. Як чорчӯбаи одам, одамгарӣ, дипломатия, сиёсат катиб ман гӯш мекунам ҳамада. Инами 311 кас ҷониби ҳукумат ҳам боша, гӯш мекунам, ҳурмат мекунам. Мана шумон тарбия кардаги, бегона не, мана шумон тарбия кардаги. Ман аз ягон давлат ҳамиқа гашта муттаҳамам нестиям, як копейка м гирифтагӣ нестам, ягон касба вобастаам нестиям. Анаминам аз хотиротон набуро. Баъзе инсонро вобаста мекунанд, ки бояд рафта шавадам, чтобы баъд оянда гӯям, ки то амҳон то вақташ ба ҳамахе ҳамахе карда будӣ, чтобы ком пур кунанд, истифода баранд. Ранги Рустама Гулмурод кати ком пур кардан, пага ҳам террористҳо истифода мебарад, ҳам ҷомеаи ҷаҳонии спецслужба ҳо истифода мебарад. Ранги Озода, намедонам, амрикои дига ҷо бурдану определённый круг ова ритуалҳое гузаронда, почка ши дастша бурда корое кардагӣ анава. Ё Рустама Ҳамбург ба почку дасташа бурда съёмка мекунад, туи шоҳ мемонем гуфта ҳама хел. Ё дигар роҳбарое ки ҳаст, ана мехе мекунанд ку. Ман вай не, ман гушнагие выбор кардагӣ, ташнагие выбор кардагӣ, азоба выбор кардагӣ. Лекин намуди зоҳирӣ ман бин оварда гуфтасам, ки ҷои сиёҳтарин мондагӣ, рангам параста, рангам алиш намешавад. Вале аз пеш надидитон, просто аз дур дидостон. Просто Худованд мана ҳамихе офарид, Худованд барои шумо ҳамихе офарид, барои шумо. Ман худам ба тааллуқ надорам, ман медонам инша. Ман шумо ба тааллуқ дорам, не мардум ба тааллуқ дорам. Ман ягон чиза худам, бисёр чиза худам қарор қабул карда наметавонам, ҳатто дар ҳаққи ман карда бошам, миллати ман карда бошад, ман ва дига хел қарор қабул мешавад. Эмомалӣ мефаҳмад, касе ки роҳбари давлат аст. Равитон анамин давлатҳо ба гаштитон, равитон институт политологии при правительстве ҳай. Ҳамон ҳар як давлат ба институти сиёсатшиносӣ дар дохили ҳукумати давлаташ, ҳамҷо ба шинос ёитон, ҳамоное пурситон, ки системаи идоракунии давлатҳо чӣ хел мешавад, чӣ хел шоҳ таваллуд мешавад, чӣ хел ҳамун мебиёд. Ҳамаша хонитон, равитон, инҷо гаштитон, чағ зада айнҷа эси ба эси мошин бизнес карди, анам ҷо равитон, пурситон, камтар савод гиритон. Пага оянда равитон, агар бо як чизи нава бо шумо мефаҳмтон, бо мама мефаҳмонтон. Чӣ хел фаҳмидтон? Анамихел ин научно исбот шудаги чизое ман гуфтосиам шумо. Ин даста дидоси одам, анамихел исбот, институт исбот кардаги, олимо, учёный ҳо. Чихел одам таваллуд мешавад ва бурда анамунҷо бишинондан накор, тамом. Барои он ки ҳамихел кор мекунад замин, гравитация, дарахта як ҷо бумбурорад, ҳамн дарахта кӯчонтон, дарахти себа дига ҷо бурда шинонтон не, як сол нито мешавад ва Худованд мешаспонад. Хоститон да хоститон кунитон, ки настоящий инсоно оварда эсимонтону фальшивый ӯрсу монда, баъд идора кунтону намедонам, не, намешавад. Анамина фаҳмад бояд миллат, аз раиси ҷамоата то вазирата, аз мардуми қаторӣ то соҳибкората, интеллигенсия. Анамина бояд фаҳмид, ки инсон таваллуд мешавад. Ман ягон бор ҳамун Эмомалӣ Раҳмона дашном мекунам? Ҳар рӯзи якум буромадагӣ ман мегӯям, ҳа, ман гуфтагӣ задагӣ, ман ягонча, ҳа, гуфтагӣ, ман ин ҷоша мегӯям, но серьёзно дашном кардагӣ то моҳи августи 2023. Ҳозир дигар не, ҳозир ман вай дашном намекунам, но вай надорад дига анамун качество е надорад. Пеш дошт, то моҳи августи 2023 дошт, ҳозир надорад вай дигар, хатогӣ барафтост. Чӣ хел ки Қаҳор Маҳкамов дошту Эмомалӣ ба бедор шуд, ин чилик Эмомалӣ бошад, Қаҳор Маҳкамов маин бошад, агар дошт, ин ба бедор шуд, Қаҳор Маҳкамов маин ба дод, Раҳмон Набиев шикаст. Раҳмон Набиев ина ин Қадриддин Аслонову Аслиддин, ина ин Акбаршоҳ Искандаров дод, шикаст, Эмомалӣ омад. Чӣ фаҳмид то? Анами хел аст, ин ҳамихел кор мекунад. Панҷа китоби муқаддаса гиритон, Қуръони аслӣ, Библияи аслӣ, Тавроти аслӣ, ҳама ҷо панҷа. Анам панҷа анамина муайян мекунад, ки власть аз ҷониби Худованд, аз ҷониби ман не. Ман просто дигахе фикроним, Эмомалӣ Раҳмона фикрониш дигахе. Ман мехоҳам, ки решётка пишётка ҳои шиканам, инҷо сурата монда ку, решётка ҳои шиканам, мардум ҳар рӯз биёд пешам. Ман дар ин ҳамино калон шудагӣ, чӣ кор кунам? Ҳа, ман дар ин ҳамино калон шудам, муҳоҷирати меҳнатӣ калон шудам, армия ба хизмат кардам калон шудам, ин ҳамҷо муҳоҷирати сиёсӣ дар ин лагерҳо ба калон шудасиам. Ха, чӣ кор кунам? Ман ҳама хел калон шудам, дар ин халқ ба калон шудам. Ман мефоҳарад, ки халқ кати бошам. Акун маҳкам карда ягон чи ба ҷои хӯрам, не, ҳамин чизе мехӯрам, инҷо нишон метиҳам. Дар кор шуда, инҷо боз холодильник ам нишон метиҳам, ягон проблема нест. Ман чизи ба ҷоя надорам. Просто ҳар инсон ҳар хел. Апи чароз, боз чӣ савол дорӣ? Вай одамо бигӯ, ки ором бошад. Агар давомаш ба оянда, ба ана ҳамин пул маблағ партод барои қатли ман, фаҳмад, ки нест мекунам. Анамина хотираш набурад. Ман инамҷа ба гуфтам, инсоное ки амнияти мана ҳимоя мекунад, гӯш мекунад через го, аҳмин рӯз сар кара кадомат бадӣ мекунӣ, мекушам. Ин ҳукми ман, ман намекунам. Ҳаст система защита. Эмомали Раҳмонов пурсам, ки роҳбарои давлата чӣ система защита? Ман худам намешиносам, ман медонам, ки ҳаст, мекунад тамом. Анамуно ба медонам, анамуно кадом давлати кунҷи дунё ба гашта бошӣ, Амазонка ба бошӣ, нест мекунад, Тоҷикистон ба бошӣ, нестед мекунад. Аним на хотират набуд, накун дар ҳаққи ман дига бадӣ. Ман аз ту пул талаб накаросиям, маблағ талаб накаросиям, ягон чи талаб накаросиям. Ман сохтанӣ ҳами шумон, ки кор каранӣ, ҳамат катӣ чӣ бадӣ карагӣ катиам, кор карани, ёд додани, ки тарзи давлату давлатдорию ҳукумат рондан, системи консепсияи нави омада истодаи ҷомеаи ҷаҳонӣ катӣ, ки гузариш аст, чӣ гуна аст, ёд медиҳам. Дига хел нест, тамом. Ман бисёрам кор кардани нестиям, ман бо дига чиёмай ниятом бисёр. Ман барои ҳамун но ёд метиҳам, мефаҳмонам, ки барои мансаб Барои вазифа, барои қудрат, барои пул, чиз якдигаратан накуш. Ман Душанбе кор мекардам, гуфтагӣ будам як записам. Баъзе хонаҳои пешаш мерафтам, мошинам катӣ. Баъд ҳамун рафиқон ки бошон, домои ҳамун депутатҳо зиндагӣ мекард, домои фасоне ки ҳамин раисо зиндагӣ мекард, ҳамунҷо мусорка шайдия, ҳамунҷо. Баъд ман мерафтам, ҳамун мусоркаи медидам. Баъд рафиқон мегуфт, ки мегуфт: «Иззат, чиро ҳамуна мебинӣ? Ту девонаи чи?» Хеле гап мезад. Ман мегуфтам: «Не, ман ҳамунҷо мебинам, авхотое ки хӯрда наметавонад, партофтагӣ, гӯшта партофтагӣ, агар не, мардум гушна, нона партофтагӣ, кирм карагӣ, мевая партофтагӣ, хӯрда наметавонад, чишм гушна, маблағ ҳай, пули бедарди миён омадост, бурда партофтагӣ, а мардум гушна». Ман бисёр чие гузаштагӣ, ман бисёр чие дидагӣ. Касе ки қати ман кор кардагӣ, медонад, ки хислати ман чӣ хе, рафтори ман чӣ хе, қати ман ҷанг кардан оқибаташ чист. Касе ки қати ман 11 сол кор кардагӣ, медонад. Аз ҳамун, намедонам, начальник милиса то прокурорту то суди олита медонӣ, ки ноль мекунам. Юриспруденция биям, профессоратам. Но шумо мана тарбия кардаги, ҳамахе шумо мана ҳамахе ҳушёр кардаги, аз шумо ман ёд гирифтагӣ, аз дигар кас не. Просто ани ҳамата ёд гирифтам, консепсияи нав сохтам калама. Ани ҳамата гирифтам, баъд консепсия сохтам, нови консепсия ваи номаш. Аввай ман намедонам, шумо кай вақту соат омад, баъд мефаҳмонам. Инҷа ҷои фаҳмондан не. Бо дигар миллатҳоям ҳушёр мешавад. Дигар миллатҳо ки ҳушёр шавад, гар баъд вай бар зарари монам ҳаст. Фаҳмидтон? Чӣ мегӯӣ бо апаи Шароз? Ҳама ҳамо ҷӯраҳот бигӯ, ки ҳамин шиносот бигӯ, ки ором бошад, ором бошад. Ман медонам, ки чӣ маблағ через киҳо ҷамъ кардагӣ, ҳатто хориҷа ва через киҳо маблағҳо омадагӣ, кадом дасто кати чӣ коро кардагӣ, бо кадом, бо хориҷиҳо, бо инамҷо биям, анамин кор ба немисо, ба дусета немису адвокату курду ҳамуноба додагӣ. Ҳамаша медонем, ҳамаша медонем. Ҳамон Эмомали Раҳмон гуфту, якта записе мондаги, ман шорт ба пул кати, маблағ кати дастша мекунад, хе мекунад, рост истода якум сол ба озода шидааст. Ма ин тараф ба қатор ба Рустам шиштааст, дастша хеле мекунад. Мондаги ман шорт ба бинитон, хеле знаки пеши трибунаша патриот, патриот нависагӣ. Фаҳмидӣ? Анамун знаки ман патриот, ҳамат медонӣ. Ман шумо ба анамун хе мегуфтам, ки анамунҷо ба гуфтост. Ман Эмомалӣ ки ҷанг каросиям, гуфтост, ки ин тарафат биям, ин тарафат биям, залба шиштагӣ ба аъзои ҳукуматат биям, ҷамоатат биям, тамоми дунёт ба инҷа ба пул кати, тағо кати набебиёӣ. Ман тамоми мардуми тоҷика каланоям, роҳбароям. Касе ки роҳбар ҳастид, мухолифое ки анами Кабирӣ ҳаст, намедонам, Додоҷон Атавулло ҳаст, ҳама мухолиф, ҳамата ҳурмат мекунам. Шумо, шумоно ана ҳамин корҳое ки дар ҳаққи ман кардитон, ман дар инагда мешинаму правильноям қабул мекунам, ки шояд действительно ҳамино ҳақ кард, ки мана бояд ино медонист, ки ман кӣ ҳастиям. Мана санҷидан дар кор буд. Ман инашам медонам, ман ҳама чиз медонам. Кадом аз чишми ман нигоҳ кардӣ, чи дохилат, чи берун, ҳамат бояд фаҳмед. Ман бадӣ надорам ягон там, ман ҳамата ҳурмат мекунам. Любой системи байналмилали, любой одамои дунё, психологи дунё бовар ку, ҳақа мегӯям. Просто хислати ман дигар, хислати Эмомали Раҳмон дигар. Ман ҳама ки кор карам мехоҳам. Ман Кӯлобӣ кор кунам, Суғдӣ кати, Ленаботи ки кор кунам, Бадахшонӣ ки кор кунам, ҳама ки кор карам мехоҳам. Ман вазирам ба ҳамаи дидам мехоҳам. Вазир бояд ҳама бошад: помирӣ бошад, суғдӣ бошад, ғарбӣ бошад, бадахшонӣ бошад, намедонам, ҳама бошад, зарафшонӣ бошад, ҳама бошад, ҳама. Ман ҳама местный бошад, ҳама ки кор карам мехоҳам. Чӣ, ман наметарсам, барои он ки ман мехоҳам, ки барои он ки ман қатъи ҳамоно калон шудам. Ман то 13 сол, 14 солги, намедонам, 15 солги, агар Суғди, дига ҷои Россия, дига ҷо калон шуда бошам, 18 сол давомаш Душанбе калон шудам, давомаш дига давлат, намедонам, як кадри олмония берун, олмон як немиси, немисе динам, ки кадр, хороший кадр мебарам, министр мемонам. Чӣ мегӯӣ ту? Ҳичи не. Вай давлата пеш мебарад, барои чӣ ман намонам? Намедонам, як дига миллат бошад, ман ҳама ки кор мекунам. Ҳамин хел аст қоидааш. Чӣ инҷа ман бояд фақат қабила, қабила, бас, қабила, то кай қабила? Ина қабила ахираш геноцид. Ина поини запись а нигоҳ кун, ҳама ҷо ба кодотона сензата вай ман карагим не, ҷомеаи ҷаҳонӣ карагим, нигоҳ кара истодааст ку. Иззат чӣ қарор қабул мекунад гуфта, аман қарор қабул карагӣ, расследование мебарад, ҳамата берин ба будиготам паспортот ки аннулировать мекунад. Фаҳмиди? 10 солу 20 сол даъва даъва кара, худта паноҳандаи дурӯғи сиёсӣ карди, паспорт гирифтӣ, фаҳмиди, намедонам, зан гирифтӣ, кампиро ки хо рафта пас документ гирифтӣ ку, баъзе дината алиш кара, баъзе фикр накун ман намедонам, медонам. Ҳамаша аннулировать мекунад, бо бурда анамҷоро сӯрб мекунад, бо ман тамошо мекунам, нами чишмам кад, бо мана намебини, ҳамуҷо биям накун. Бас аст. Инамин рӯз ҳаштум. Барои чӣ числи ҳаша гирифтам ман? Ҳашт циркуляция дия, ё обратно одам мешӣ, ё намешӣ. Нӯ ба гузаштае ку ва ман чапат мекунам. Рақамҳои ман нӯ дия, ҳамаш ҳазрати нӯ ҳайку, анамун бо чистить мекунам, тозат мекунам. Вақте ки ман тозат кардам, баъд қаҳрат набиёд, ягонтата қаҳрат набиёд. Анамина хотира, ман ягон зот наметарсам. Гуфтосиям, касе ки ситуация мана ҳозираша медонад, инамин чаросно ҳама медонад, ки ман чӣ хел ситуация қарор дорум, бо чӣ хел гап задосиям. Ман наметарсам ягон зот. Тақдири ман, зинда мондани ман айку ягон титуба не, даже анамин давлат решать карда наметавонам. Ман давлати истодагим решать карда наметавонам. Фаҳмидӣ? Фаҳмо. Ин Эмомалӣ Раҳмона мепурсӣ, мегӯ барои чӣ. Фаҳмидӣ? Ман уверен ҳастям. Барои ҳамон ман ҳаққи моддаи сензаи гап задана дорам, дига ҳеч ка надорад. Касе ки гап мезанад, бин, больница хом мерад ё меафтонанш айпо. Ман гап мезанам, барои он ки ман ҳақ дорам. Ман таваллуд шудагӣ анҷо, худо додагӣ ба ман, дига кас не. Шумом, ани шумом ба ҳама, ани ман не. Ман просто столб, стун, намедонам, столба, антенна, ҳама хел чиз. Ман лаҳҷи оддӣ қишлоқӣ ки фаҳмам, ҳамун антенна доштем ку, ҳарфи техе тела медодем, инҷа меқапад, ин канала меқапад, ҳама хел. Ман мефаҳмам, шумо мегӯм, ина хеле нехел кун. Ҳамо Эмомалӣ ҳам мефаҳмид, мегуфт, ки ман инчи хеле каранда кор, хеле каранда корам, хеле идора мекунад. Касе ки роҳбарои кланай вазира ин чиза мефаҳмад. Ман бадӣ надорам, ягон ки ҳамат ки кор кардем, бас кун кор кардана. Запись отона дорум, чӣ хел бо переводчика перевод мекунӣ, ту чӣ хел заказ мекунӣ. Раҳим Рамазон айба намедонӣ ту. О бачата мекушад ҳамон Рустам, рост ча мегӯ, бачата мекушад, наверата мекушад, худата мекушад. Яти муфтиам ҳама бачата мекушад, ҳамата мекушад Рустам. Нами шорух ки ҳамата кушта мепартод. О ман шумо чӣ кор кардастон, шумо худотон барои ман звание мегирӣ? О ман ҳама мегӯям, анамин рӯз сар кара, ҳар кадомат ки, ҳар кадомат ки, инамин мегӯям, ҷомеаи ҷаҳониам фаҳмад, крыша ҳотонам фаҳмад, крыша ҳотонам фаҳмад, ҷомеаи ҷаҳонӣ, ки аҳмин рӯз сар кара, ҳар коре ки мекунӣ ку, худое ки дорам ай ку, ман дига хел қарор қабул мекунам. Чишми ман ба нигоҳ кун, медонӣ, ки чӣ хел қарор қабул мекунам. Жизнь ҳаст, смерть ҳаст, фаҳмидӣ? Ман ба уже ёд додагӣ, чӣ қарор қабул кардам, фаҳмидӣ? Ман наметарсам ман қарор қабул кардам. Ман муфаттиш кор кардаги, оперативный кор кардаги. Анамина хотират набуро. Кадомат аддомуллои мехондагит, мегӯям, то анаму дигару дигарата ки зинда монданат аст, мурданат аст, фикр кун. Анамина ман решать мекунам. Ҳис кара, фаҳм, ки чӣ кор мекунам. Накун дигар, бас, тамом. Рав, пирота пурс, домуллоҳот боши, пирота пурс. Домулло боши, пирота пурс, нишонте анаминҷаша мумкин ё не гуфта. Ахурда то калонта мегӯям, гадот то боята мегӯям, абоят то шоҳата мегӯям, шоҳи сохтагиотам накун, ки ман қарор қабул мекунам. Ман ба ёд додагӣ уже, фаҳмидӣ? Вақте ки ман қарор қабул кардам, ман раиси колхоз не. Бо як бор дига мегӯям, чишман ба нигоҳ кун, ман раиси колхоз не. Ман раиси колхоз боем, қарор қабул намекунам. Ман якта чиз мехоҳам: справедливость. Ман ба маблағи сарф мекардагита ҳамсоят ба сарф кун, ман ба маблағи сарф мекардагита кӯчат ба сарф кун. Обрӯя ту гир, обрӯята ҳоли ҷамъ кардам, он астаста кара. Ман шавам, агар ман туя худата мегӯям, анамин кард мегӯям, анамин чарос кард, фалончӣ кард, худат гир обрӯта. Мурдаю зинда баъдори ту анамун кӯчат, анамун маҳаллат, анамун ноҳият, фаҳмидӣ? Ман анамихе метиҳам, ман обрӯи худотон меметиҳам. Он чизе ки худат мекунӣ, як чиза месозӣ, ман номи худат баметиҳам, номи худам ба намугзаронам. Ман номи худам ба дига чи дунё ба ҳайку бисёр чиз ман месозам, аз ҷои шиштам идеям кардӣ, неки накун дига. Барои ҳамун мардуми тоҷик, Эмомалӣ Раҳмон, Озода, Рустам, ҳар сеи туба фикр накун, ки манам ин бозиҳое кардию фикри мана дига ҷо бурдӣ. Каланоям фаҳмидтон, маънои гапи мана фаҳмидтон. Манипулятсия карда фикри мана дига ҷо баритон, ки шитоби идора кунтон. Не, хӯҷаинотонам бояд фаҳмад. Анаминам аз хотиротон бурортон. Дига наметонад. Ман ягон коғази дунё мама десад намекунам. Чӣ хе фаҳмидӣ? Анамина аз хотират набурд. Чӣ хеқи коғазу қонун Эмомалӣ ба десад намекард, ҳозир геноцидаш кушода шуду десад карос анаку аҳмирӯз, фаҳмидӣ? Геноцид аҳмирӯз қонун десад мекардагӣ шуд. Авлоди Эмомалӣ Раҳмону клану вес минтақаи сеюм ба ман ба десад намекунад қонун. Ман ба лично десад намекунад. Ман таваллуд шуд, ман қонуни дунёи вайрон намекунам. Ман медонам, ки структури системаи дунё чӣ хел сохта шудагӣ. Накун, ягон чи сарф накун. Телефонамай гап мезанем. Одамое ки роӣ кареку даромдагӣ даруни ҳи намедонам, занакҳоя мондитон, ки худашон маҳкам ҳар чиз месозитон, вай чизоям ва ё пул сарф накун, ва ё гир бар, намедонам, ягон кор кун. Пага пага омда ман ба туя мефурӯшад, охи, фаҳмидӣ? Худат медонӣ ҳамоно чӣ кор кардита, кадомат ки ҳамоно истифода бурдӣ, фаҳмидӣ? Чӣ берин будагиша, чӣ дарун будагиша. Барои ҳамин шиносои ту ба ана ҳамин гапи ман пичарос бо чӣ мегӯӣ? Просто мухолифо ба гуфтани гапам ҳамин, ки ман живой свидетель ҳастам. Дар ин тарафам, дар ин тарафам, ҳар тарафа, тоғрими? Тоғри. Ман роям кушода буромадам, як худакам будам. Мана ҳар тараф кашол кард, ғам дод, азоб дод. Мардумам кашид мара, мардумам кашид. Гурӯҳи 24 ҳаракат кард, ки ман гурӯҳи 24 қош шавам, ҳизби Наҳзаташам е мондага мондагишам, ҳамаш ҳаракат кард, таклиф ҳам кардагӣ. Ман отказ додагиман. Барои чӣ? Ман ҳизб намешам, гурӯҳ намешам, а мардум буромадам. Ман шинохтам ку, ман қатъи шумо ҷанг эълон накардам ку, ранги мухолифо буем. Барои чӣ? Ман тупой нестам, ман занак ҳастам. Атак ман тупой нестам, ранги инҳо боед гӯсалаям нестам. Ман ба будаги ақл наход, ки ин мардоба нест. Ҳолиям дер. Эмомали Раҳмон, ман шумо мегӯям, якта Эмомали Раҳмону гапаша ҳамҷа мегӯд: ҳамаи шумо залба шиштагӣ, мегӯд, залба шиштагӣ роҳбарое, мегӯд, ҳамаи шумо як качество доритон, ки мардума мешиноситон, мегӯд, хислати шинохтани мардума доритон, мегӯд. Угадать мекунад, мефаҳмад, ки Одамо ҳай дар намнашотани то мефаҳмад. Ино намедонад, ино прекрасно медонад. Просто ино хост, ки ман тантиям, сар хам кунам. Вақте ки ман гунаҳкор бошам, сар хам мекунам. Ман гунаҳкор нестиям. Анамин ман ягон чи ба қӯш нестиям. Ман ягон кори ҳаром, ягон чи ба қӯш набудам. Мана падарам доранда буд, ҳама чӣ дошт. Ҳамин давлатобиам қарор дошта боштон, зубной врач, зубной техник чӣ хел зиндагӣ мекунад, хонаш баравитон, любой Африка баравитон, дандончи, зубной врач чӣ хел зиндагӣ мекунад. Падари ман месохт ҳамин гӯшвор, пӯшвор, ҳарчи дандон. Ман ҳама хел зиндагӣ кардам. Ман ҳама чиз хӯрда пӯшт, ман гушна калон шудагим. Ман ин чизое ки инамҷа ба шумо шароит дидтон, мошин дидтон ку, барои ҳамон мошин динотон, любой коғазча метон, любой коро мекунам. Ман хелам калон шудагӣ нестиям. Иноям мана санҷида буромдаги, инами давлатҳоям. Ман ҳама чи дида калон шудагӣ, ман дига хел калон шудагӣ. Фарқият ҳамин ба тамом. Но ман тан наметиям, тан додана фикр накунтон. Ҷӯра, ёру рафиқ, взаимопонимание, взаимопонимание. Не ки он чизе ки шумо мехоҳитон, не, вай чиз не. Анамина хотиротон набуд. Шумо фикр накунитон, ки шишта олимат навистоси ку бо идея мити Эмомалӣ Раҳмон ба профессорат сарат сафеду бо ҳамат, бо дига профессору дига институтҳои дига давлатҳои политологияш ки маслиҳат кард. Не, вай намешад. Ман ба шеърама ҳайку, барномама, суханама ягон кас нависта наметиҳад. Анамина аз хотиротон набурортон. Он чизе ки Худо ба боварӣ дортон, анамун Худо, Худованд чӣ хел мебиёрад, ҳам хел мефаҳмонам. Шумо мардум фаҳм мешад, ҳам мардум мефаҳмад, ҳам шумо мефаҳмед, ҳамаш хуб мешавад. Бас аст он чизе ки дигаро сохтагия гирифтан, бас аст системи дигароя навиштагист ки кор кардан. Пурс, мефаҳмонам. Просто пурс, бозӣ накунтон. Иззату, иззату нафсу, номусу, қаҳру ғазаби миллат қатӣ Рустам Озода, Эмомалӣ Раҳмон. Эмомалӣ Раҳмон гапаш намегузарад. Ҳарду ин ба инами дуттаба мегӯям, пушти иноба дуттаба одамо ҳай, группировкаҳо ҳай. Анами группировкаҳо ҳар дутба мегӯям, ки иззату нафсу номуси миллати ман қати бозӣ накун ва хӯҷоинаш ту не. Анамина аз хотират набаро. Ҳаме хел мекунам, ки ман гуфтам, аз ҷои шиштан истода революсия мекунам. Эмомалӣ медонад, ман чӣ хел мекунам. Ҳамин ҷои шиштам меистам кун, мекунам, тамошо мекунӣ. Анамин рӯз геноцидотон регистрация сар шуд ку, ина қонун действовать мекардаст ку, қонуни ҷаҳони шумо биям. Ина инҷа биям, онда паноҳанда шудӣ. Шумо ба ҳуҷҷат медоду, моҳон ба намедод, намедонам, дигаро ба намедод. Свой, чужой карда будтон ҳама чия. Барои ана ҳамун мардум ба гуфтаниам, ки амот мешӣ, системи амот муайян мекунӣ, аз назар мегузаронӣ, анализ мекунӣ, таҳлил мекунӣ, худат донӣ, Худо донад. Революсия, freedom дар дасти Худо, худи мардум аст. Анаме хел амал кун. Ҳар як катомад ак кӯчат, амаҳаллат, ҳама хел система фаҳм, кор кун. Кодоя гуфтам, анамин записи ҳама бифирсон. Хоҳӣ ки Тоҷикистоне ки зиндагии арзанда, свет дошта бошӣ, зиндагии арзанда мегӯям, свет дошта бошӣ, 18 кони тилло дорию, тамоми ин пота болои по мо хора, ягон тат кор накун, мардумӣ мекунам ҳамаша. Анамихе мардумӣ мекунам ку, ягон ҷо нарав, ягон тат гуҷо ба тоҷика диди, гурон биё ку, тамоми шароит мешавад. Анамихел мардумӣ. Танҳо принсипа гӯш кун, якта принсип футосиям. Анализ кун, таҳлил кун, аз назар гузарон, муайян кун, худат дони, Худо, амал кун. Лидерата гӯш кун, лидери маҳаллата, одами умния худат выбор кун. Медони, маҳаллат ба, кӯчат ба. Шаҳрат ба бари ҳамон барав. Вай муаллим аст, духтур аст, дӯзанда ҳаст, кӯча рӯ ҳаст, ҳар касе ки ҳаст мефаҳмад, шоир аст, ҳар касе ки ҳаст, афсар аст, собиқ афсар аст, пенсионер аст, ҳар касе ки ҳаст, гирдаш барав, ҷамъ шав, фаҳмон, бедор шав. Рӯзи спасать кардани миллат, халқ, ватан, давлат омадагӣ аст. Бояд ҳар якта миллион табанди тайёр бош, анамихе кор кун. Моҳон бояд озодӣ барасем, зиндагии арзанда барасем. Якум зиндагии арзанда, нони моҳона бояд дига кас нагирад, дига бегона ба Эмомалӣ бурда натиҳад. Касе бошад, қатъи назар аз кадом миллат, ман анами замино шумо истодаам, тамоми ҷо истода, пурра уверен шумо мегӯм, ягон каса пешашон ман муттаҳам нестам. Ман таваллуд шудам, мана Худованд айку, агар сари шумо оварда бошам, ман ки муттаҳам нестам, ягон кас муттаҳам намешавад. Анамина аз хотират набурд. Барои ана ҳамун анами хел кор мекунед. Ҳама сарҷам шав, гирди якдигарид башав. Ҳозир дан небирем, берим ба будагиотам. Бас кун якдигарата кофтана, бас кун манипуляция, интригата нисбати якдигарат. Фаҳмидӣ? Нисбати якдигарат бас кун. Калоно, бобоҳо, намедонам, а бобои Эмомалӣ сар то бобои Кабирию бобои Додҷона то, бас, тамом, бозӣ, ҳама чи бас. Ҳусейн, дига дига, ҳама чи коротон бас. Ҳама чи ман медонам, мефаҳмам, ягон чи нест. Озода, Рустам, ту биям, Ятимов, дига дига одамош биям, ҳама агентҳои кӯчагию агентҳои хонагӣ биям, агентҳои қади роҳу агентҳои лаби, намедонам, магазин биям, ҳама биям. Аҳмун кӯча то болота, а боло то қасрата, ҳамат бояд фаҳмид. Ҳар як чиза медонам, шӯхӣ накун. Қарор қабул мекунам: ё ҳаёт, ё нестӣ. Ман дута қарор қабул мекунам, сеюм қарор қабул намекунам. Анамина аз хотират набурор. Ҳама кадомат ки қатъи ман суҳбат мекунӣ, суҳбатат ба бозӣ накун. Гап дорӣ, гӯё ки манихе, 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 тамом, ман мефаҳмам. Гапата нагуфтаям мефаҳмам, ҳам даруни дилабда мебиёд ку, мефаҳмам. Ҳаминам аз хотират набурор. Бо аҳами забона чихе буроварданам худам ёд метиҳам. Хаб истода барномаи Маҳмад Иқбол истодам ку, хе нигоҳ кардам, як рӯма гардондум, хе нигоҳ кардам, ҳама хе талпа шуд ки ҳамон чихе ки хостам, ҳамон ҳама хе шуд. Ман таваллуд шудагӣ ҳама хе мешад. Касе ки роҳбари килонай, роҳбари ҳизбай, вазир аст, ҳар касе ки ҳастӣ, медонӣ, ман тарбиядидаи шумо ҳастем, не ки аз ягон кас муттаҳам нестем. Ягон ҷо будагӣ ман муттаҳам шудагӣ нестем. Ман гадогӣ, қашшоқӣ, любой хе зиндагӣ кардана, гушна, ташна, любой че зиндагӣ, любой че ба калла гирифтагию, муттаҳам шудан пеши ягон давлат, ягон касба нестем. Ин ҳамин ҳаракат, мана ҳамин freedom то ҳамин рӯза манамиқа проблемам. Коғазомо нишон додам ман шумо сари видеова. Ҳар як касе ки анами хориҷа ба ҳаст, якта адвоката чанд пул мегирад? Ман коғазомо худам мекунам, ҳамаша худам мекунам. Аксарча адвокат барои ман медонӣ чизе буда? Просто иногда дорӣ, дорӣ, тамом. Ман ёру рафиқо дорам, шиносо дорам, худам мекунам, худам мекунам. Бо одам мефаҳмад, ки ҳамин ғуломое меёрам, ҳамин давтобиам ғуломо ҳастия, ҳам қади кӯча мефаҳмонам, митиям, мехонад, мегӯям: «Мефаҳмӣ?» Мегӯям: «Ҳамина хонди, фаҳмидӣ?» Мегӯям ки ҳамин ту фаҳмида бошӣ, судья мефаҳмад. Чӣ фаҳмидӣ? Барои ана ҳамун айку, барои ана ҳамин накунитон қатъи ман бозӣ, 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 шӯхӣ, шӯхӣ. Ҳамата ҳурмат мекунам. Барои ҳамин апи чароз, ана ҳамун рафиқои шумо ба ана ҳамин сухани ман фаҳмидед. Охир сухан ба ягон чи гуфтанӣ бошид, ден рӯзи истиқлолият. Mustaqil чӣ мегӯяд? Ман o'zbek забонам, мебахшам, яке O'zbekcha gapiring, o'zbekcha gapiring. Men o'zbekchani bilaman. Men o'zbekchani bilaman, turkchani biliyorman. Deutsch, ich I have understand English. Бочи, я понимаю русский. Калама каша мешад, но я ман фикрамо баён карда метавонам любой забон қати. 5-6 забон қати. Ҳа, гӯй. Мебахшиду, просто ман забон o'zbekcha Tojikistonga, Tojikistonga o'zbeklar ham bor. Gapiring o'zbekcha. Бахшиш мепурсум. Eshitaman. Омадани омад омадани иди давлат, иди миллат. Озодӣ ба расидагиша. Уже озодӣ ба расидем гуфтуму, а так ғуломӣ ба расидаги мора вес мардуму тоҷики Тоҷикистона табрики муборакбод мекунам. А так ино хоҳад агар озод шавем гӯд, агар озод шав, ҳамаш дасти худашон ба манамин дорад. Ин сар дорад, сар ин гӯсфанд, сари гӯсфанд не, сари мурғ не, сари инсон аст. Ақлаша кор фармонад, бишинад, фикр кунад, ки ҳақай, ки дурӯғай, ки мурдан ба мебарад қабристон ба, ки зиндаги хуб ба мебарад. Бишинад, фикр кунаду як фикри хуб ба биёяду действовать кунад. Ман ҳамин чиза мехоҳам. Ҳар як калонаш майдааш фарқи надорад, мухолиф ми неми, барои ман ҳамаш як инсон аст, инсон аст. Мо ҳам инсон ҳастем. Ино мардума фикр кардагӣ бошад, фикри мардума кунад. Мардум уже фаҳмид, тупой не. Ино фикри худошона на, фикри худома гуфтагӣ бошад, худошон медонад. Ман ҳамина гуфтанӣ будам. Ино катия шинос ҳастам, ино мара шинос кард, ҳамин кардагӣ, ҳамин дараҷада овардагӣ, рояма кушодагӣ, ҳамин қа ғам додагӣ, азоб додагиш маям раҳмат мегӯм. Ҳамин қа дараҷада мода овардитон, ҳаминаш маям раҳмат. Адар мондагиша худотон фикр кунитон. Аз шумо ман шогир шуда буромада против шумо рафтам. Барои чӣ? Барои он ки ман фикри теран дорам. Манам инҷом кор мекунам, ман ақлан кор мекунам. Ман худама ҷарба тела намекунам. Не, ман сер нашудам ҳолӣ. Зиндаги хубам мехоҳам, барои он ки ман азоб кашидам, мардуми ман азоб кашид. Ман ҳамин дурин азоб ман калон шудам. Мардума азобаша дида, ҳамин дараҷада дуоҳои мардум ки шумо пул талаб мекунедтон, а мардум гадоя мекунедтон. Ман пул талаб намекунам, дуо мехоҳам. Мардум дуо кард, ҳамин дараҷада овард. Раҳмат мегӯям, соғ шавад, саломат шавад, иди муборак шавад. Раҳмат. Муаллим, шумо рӯзи истиқлолият ба чӣ гуфтанӣ ҳастед мардумба? Ман барои мардум ман реглам, ман гап гӯш намекардед ку, ман регламенти амота вайрон кардам, як соат барнома мекунам гуфта. Регламенти ҳамин шумона, шумо акун калоно ку бо нагӯедтон ки ин фақат гӯш намекунад ҳамая. Ман гӯш мекунам, но ман мардумамам ҳис мекунам. Фаҳмидед? Агар шумо фаҳмида бошед. Рӯзи истиқлолият ба чӣ мегӯед? Ман рӯзи истиқлолият мегӯям, ки мардумам ба, ки мардуми Тоҷикистон ба, ки барои мардуми Тоҷикистон истиқлолияти ҳақиқӣ мехоҳам, зиндагии арзанда мехоҳам. Боварии комил дорам, ки ин рӯзҳо наздик ба ин ҳама мақсад мардуми мо мерасад. Саломат бошед. Бачаҳо, аммо ба салом. Раҳмат. Мардуми азиз, ҳар чизе ки гуфтем, ҳар чизе ки касе иззату нафси ҷонаш бирасида бошад, бояд аз худаш донад, ки касе ки қонуни дохилӣ ҳаст, қонуни байналмилалӣ ҳаст. Ман дар ҳудуди дигар давлат қарор дорам ва дар ғайр аз конвенсияе ки моҳо мегӯем, қонунҳо Ҳаст қонунҳои худованде, ки ҳамун давлатҳо бо действовать мекунаду ҳамун давлатҳо риоя мекунад ҳазорсолаҳо боз. Фаҳмидем? Но вай он консепсияҳо ҳаст, нависта шудагӣ, но қонунӣ кардаги. Қонуне, ки шумо мебинтон, агар ҳамун Женевский конвенсия гирем оид ба гурезаҳоя, ваям ҳамун китоби муқаддас гирифта шудагӣ. Ҳамун ба вақте ки ҳар давлат аз киноҳо гирифта нагар, ҳар давлат ба вақте ки инсоне ки забт мекардану як шоҳзода, як гӯдака гирифта ба ҷо мекарданд, мекуштанд ку, ҳамун шоҳ буд, куштан дакор пеш мекунанд, ба ҷо мекунанд дига давлат ва ягон давлат намедиҳад. Ва ҳар вақте ки ту дар ҳудуди ҳамон давлат мегӯӣ, ки ман ба ҳамон шикор кунам, туя нест мекунам, барои он ки вай таваллуд шуда намемонад. Он чизе ки ҳаст, геноцид ба қӯш поёни ссылка мондагӣ қонунҳо ҳай. Мардуми оддӣ ба гуфтаниам, ки поён ба ссылка ҳай, мехонтон геноцид чист, қонунҳош. Баъд 13-та доказательство ҳай, ссылка кати якта якта медароитон, мебинитон геноцид чӣ бурафтааст. Барои ҳамун ҳар як кадома дони код рақамҳои ман гуфтам, ҳолати худама ман исбот кардам сари запись ба видеоҳо қатӣ. Ҳамаи ҳуҷҷатҳои ман ба анахе код рақамҳои геноциду репрессия ҳай. Фаҳмидем? Анамун мисол баҳсҳои судӣ бурафтааст айни ҳол. Барои ҳамун ҳамавақт фаҳмитон, ки анамихе система кор мекардааст, лекин бояд ҳар як инсон донад, ки ин корро бас анҷом. Рӯзи истиқлолияти мардуми Тоҷикистон муборак бошад. Рақами нӯҳама нағзна, Эмомали Раҳмон шиша нағз мебудад, ки ман нӯҳа нағз. Барои ҳамон айку бояд ҳар як кадоми моҳон донем, ки бас аст ҳамаи кор ҳал кардан дар кор. Одамои калон калоне, ки гӯш мекунитон шумо мана, телефонҳои мана медонтон, ҳамаша медонтон, адреси ман медонтон. Беҳаминам шумо бурда метиҳад ҳамин давлатҳо, ки онам ҷоба мо маҳкам карда мондагӣ истодааст. Худотон мебинитон, инам ҷои бо ремонт карост. Шояд шумо наомаданотон ино ремонт карост. Фаҳмидем? Баъд биёитон, короче, мо ҳамиҷоба ягон фақат нията тоза карда биёитон. Ният чиркин, фикри чиркин намемонад. Ман не, вай системаи защиты дунё ҳай, анамун чиз намемонад. Ягон кадомата фикру ақидат, идеологият, фикрат, ақлат тоза аст, мебиёӣ то ҳамин пеши мана расида мебиёӣ. Инашам бояд донед. Ман пеши шумон ба ман ҳаматонро ҳурмат мекунам. Нагӯедтон, ки хурд бояд биёд. Не, ман агар гуноҳ мекардам, мерафтам, хато мекардам, бар зидди шумон ягон кор мекардам, чи ҳизби Наҳзат дохил будагиш ба, чи 24 дохил будагиш ба, дохил ба кор карданам ва дар ҳаққи 24 мекардам, чи дар ҳаққи намедонам ҳамон ҳукумате, ки ҳозир кор мекунтон, мекардам, ман мерафтам да. Но ман намерам, ман накардям. Кори ман дига чӣ буд, дига система, дига корро қати ман кор мекунам. Барои ана ҳамон чиз ҳар як кадомат донӣ, биёедтон, суҳбат мекунем, ҳал мекунем. Но он чизе ки нақшаҳое ки шумон кашидагӣ, ҳамаша якҷоя мек, ман медонам, шумо намефаҳмед. Шумо медонтон, ки ман чӣ хел мехоҳам, ҳама хел мешавад. Но ман мехоҳам, ки ҳама бошад, ҳамат боши қати ман, ҳами шумонам бошитон, ҳамат бошӣ қатим кор кардан дакор. Но нафса медорӣ, тамом. Ҳамин нафс ҳозир 100 сӯм хӯрдосӣ, 20 сӯм мехӯрӣ, метавонӣ, пожалуйста, команди ман ба ҳастӣ. Наметавонӣ, извини, бахшиш. Барои он ки мардум ба ман кардани, ман мардум ба зиндагӣ овардани, зиндагие нишон додани. Ябор сабаби тоҷик тоҷика фурӯхтан, тоҷик тоҷика қадр накардан, тоҷик тоҷика ғуломӣ ба додан, тоҷик тоҷика фурӯхтан, писар падар писараша фурӯхтан, додар акаша ҳайку, ака додараша фурӯхтан. Инамин давлатҳо биям ман дидаги, падар писараша, зан шавҳараша фурӯхтан, ҳарчи духтар модарак мо, ҳама якта чиз зиндагӣ. Озодӣ, фаҳмидед? Ама зиндагӣ овардем. Вақте ки ман зиндагӣ мебиёрам, ба воситаи шумо мебинитон, чӣ хел мебиёрам ман, чӣ хел ҳамун давлатҳо сар мекунад, ҳамун финансирование, международный фондо, фаҳмидем? Вақте ки ҳамунҷа шудам, мебинитон. Ман гуфтам, гесото ҳамаша маҳкам кун, то мама дар кор не, ман дига хел кор мекунам. Просто вай чизе ки ман кор мекунаму идеи ман кати ваён метиҳад, ман бояд дузидан намемонам. Бояд дони ҳар як кадом анамина, бояд ҳар як кадомат дони, ҳар як кадомат бояд анамин чиза дони, ки ман ҳамун дига инсоное мегӯям, ки чтобы ваё барои зиндагӣ овардану обод кардану развитие ҳама региони мощный тарин ҳамунҷо ба сохтани ман тамоми инфраструктура, ки ҳамин кӯча то любой чизда сохтан, то воздушный пространство ша, фаҳмид, купола мезанонам. Мефаҳмед шумо купола чи? Ягон ракета намедарод, фаҳмидем? Ҳаме анамина карам ба ман команда дорам. Аввай команда, вай одамо хотири ман мекунад, вай кор хотири шумо намекунад. Пур давлате мекарагиш Тоҷикистон давлати қашоқ аст, мекунад, лекин ягон читона намегирад. Хавотир нашав, инами ҳозир во ин сивиту намедонам, ягон чо дар кор не ваёба. Но ана ҳамон чиза дузидӣ, ҷавоб мегӯӣ пеши ман, ба ҷавоб мегӯӣ пеши миллат, ба ҷавоб мегӯӣ халқ, ба мегӯӣ. Вай халқ ба овардост, вай ризқи халқ, вай азоби садсолаи халқ, ки ман таваллуд шудаму буромадам омихи калла қати, идея қати. Барои ана ҳамин чиз намекунӣ. Танҳо анамин чиз ҳамиқа хӯрдӣ, задӣ, дузидӣ, шапидӣ, намедонам, бихи ҳамун сетайку, сета терминайку, бихи, бичар, бигардайку, баъд ба якта дига калима, бас, стоп мекунӣ. Ҳамин рӯз шудам ҳамунаш апагаш ту бояд фаҳм, ки стоп, стопата ҷиқидӣ. Худатам, занатам, янгаям, духтароям, фарзандоям, ҳама нафса меҷиқад. Халқ якум, мардум, баъд дигаро, якум мардум, баъд дигаро. Анамин чиз ман ҳамат ки кор карданӣ ҳастам, ман ягонтадо бадӣ надорам. Он чизе ки каритон, вай дарси тарбиявӣ барои мана санҷидан, фаҳмидан, ки то кадом он кадом дараҷаи инкишофи мағзи ҳама тарафа, ҳама тарафа касе мефаҳмад, меёбад. Фаҳмидтон на? Кадоме ки роҳбар аст, фаҳмид. Накунедон дига ин корро. Саломат боштон, истиқлолият муборак бошад. Рустаму Озодаю дига дига одамое, ки ҳамн ду командаи пушташ ба ҳастон, бобои Эмомалӣ гӯш кунтон, рафта гӯш кунтон, записи мана титон, ҳамн сароша фаҳмонтон, кодоя чӯ куштан мумкин не, чӯ кушта намешавад, чӯ ҳамихе маблағ сарф мекунем намешавад, ҳамаша фаҳмонтон. Бобои Эмомалӣ шумо фаҳмонад. Вай уже чиш мондагиш не, дараш мондагӣ не, но шинонда мефаҳмонад. Ҳамн оила накун, пул сарф накун, барои ман пул сарф накун, наметонӣ. Нагӯ, ки фикраш дига ҷо мешавад. Ҳамин чизо ки банд мешавад, банд мешудам, ин рӯз баромад намекунам. Чӣ хел фаҳмидӣ? Чишмама дидӣ? Ман медонам, ки вай чизо чӣ. Ман дунёи на самом деле чӣ хел идора мешавад, медонам. Ман ба ягон чиз действовать намекунам. Саломат боштон, зинда боштон. Ҳамата дӯст медорам, ҳурмат мекунам. Ҷое ки хато гап задем, бахшиш. Касе ки анамо озодӣ, озодӣ айко, одамое ки, илтимос, 317 нафарем, аз шумо якта илтимос мекунам, якта илтимос. Манам ин запись ба лайк намонтонам. Анамун записи ки айку Далер, Иззат Амон, унамун поён мондаги одамои ман, ҳамун ки Абдулло Ғурбатӣ, Улфатхонум Мамадшоева, бачаки Ҳушон Ғулом, анамун бача, анамуно ба лайк монтону поинаш freedom, mention Таҷикистон, freedom, номошонро навистон. Ин ҳамиқа хоҳиш. Анами 309 нафар, ин ҷиноят нест ва ё бо озодӣ навистан. Просто Freedom номошона навистон. Кадомат кадомаша тарафдораш ҳастӣ, кадомат кадомаша дӯст медорӣ, кадомат кадомаша ҳурмат мекунӣ, ана ҳамоно бикунед. Агар ина ин запись накунед, дигаро ба видео эфир сонтон, подписаться кунтон. Саломат бошнон. Дӯст медорам ҳамата, ҳурмат мекунам, ба ягонта бадие надорам. Дар амони Худо боштон. Истиқлолият муборак! Истиқлолияти комил ба мерасонем. Танҳо инамин калима, калимаи Freedom. Ман гуфтам, калимаи Freedom сила дорад, огромная сила дорад. Фаҳмидем, ки аз давраи фараон то имрӯз анамин калима бурида омада, калимаи liberty қадим. Фаҳмидем, история гиригар озодӣ қатӣ ҳам тоҷ давлатҳои моҳон ҳам гирим, озодӣ қатӣ анамин калима. Танҳо анамина навистон, тамом. Ман аз шумо дига ягон чи. Ҳамон одамое, ки ман мондагӣ поён. Саломат боштон. Фаҳмидем, саломат боштон. Тикток биям мондагӣ, ман ҳамҷо биям дароитон навистон. Телеграм дорим, Телеграм канал ҳаст, унҷо биям дароитон лайк. Унҷо ҳеҷ ки намебинад, ғайри худи ман ҳеҷ ки намебинад. Шумо медонтон, ки 4-5 сол шуд, ягон одами моно установить ам намекунам, намеқапам. Фаҳмидем? Барои он ки доступ нест. Ҳамин мақсади манамино ҳамаш каран. Манамин штат ҷамоат навистааст, ки эмейлу телефон тамам ба тефта, но эмейлу телефони ман бача амод ба аккаунтҳо ҳамаш дасти амод ба. Ман системаи ҳама хел сохта, ки ҳеҷ ки барои анамин чизое гирифтан стараться мекунам, наметавонам. Ина ман барвақт 4 сол пеш мондумат карда будем, ки асос шикор барои анамин чизо мешавад. Средства массовой информация, ҳамун гап задану мардумро фаҳмондана гирифтан. Яъне ҷанги агар соли 92-ю 90-у 98 ба даст ба яроқ бошада, ин дафъаш бози ин чиз дия ҳама чиз ани дасти ҳамино ба ку, чи унҷа ба, чи инҷа ба блогероям контрол ба. Но анамин чиз майдони мо не, майдони мо чиста мардум ҳамаи аккаунтҳо, айдикло ҳама дасти амо ва ман худам даже намешиносам ва одамои баъзеш. Ин системаи ҳама хел сохтагӣ ман, фаҳмидем, системаи ҳама хел сохтагӣ, ки мардумӣ аст. Информационно партизанское движение. Запись ҳои гирифтон, партойтон аккаунтҳои дига кати, коғазчаҳо ба навистон, ҳаволатитон, пул ба навистон, озодӣ ҳаволатитон, истеъфо Эмомалӣ Раҳмон, буррав бача террорист Рустам. Пул ба навистон, сомонӣ, пули сомонӣ митон ку, ҳам ба навистон Рустами Эмомалӣ шогирди Гулмурод навистон титон. Чӣ фаҳмидтон? Алава хел кунтон. Ҳар коре ки метавонӣ кун. Ягон кас, танҳо худат донӣ, Худо донӣ. Муайян кун, аз назар гузарон, анализ кун, таҳлил кун, худат донӣ, Худо. Саломат бошӣ, зинда бошӣ, дар амони худ. Истиқлолият муборак бошад. Ҳатман моҳон истиқлолият ва зиндагии арзанда ба айку мерасид. Ман боварӣ дорам, мардум мерасад. Фаҳмидем, мардумӣ. Барои ҳамун анамун одамои ман гуфтам, запись и мондагӣ, ҳамуно ба лайк монтону запись ошонро тақсим кунтону озодӣ навистон. Хоҳиши ман аз шумо ҳамақа, дигар чизе хоҳиш надорам. Саломат бошед.